Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Дар ин навбат мехостам дар бораи талаботи қонун, дар бораи таълим ва тарбияи фарзанд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин дар бораи он муқаррароте, ки дар ҳамин қонун ҳаст, вале бархилофи якдигар ҳастанд, дар ҳамин қонун чунон ҷой карда шудаастанд, ки якдигараш мутобиқ нестанд. Яъне ки агар як тарафаш як қонунро, як моддаро иҷро кунӣ, ин бархилофи дуюм мешавад, дуюмашро иҷро кунӣ, бархилофи сеюмаш мешавад. Ҳаминро коллизияи қонун меноманд, коллизия закона мегӯям, коллизияи қонун дар ҳамин муқаррароти қонун дар бораи таълиму тарбияи фарзанд гуфта гузарем. Ҳамчунин якчанд савол ҳам ҳаст вобаста ба ҳамин муқаррарот, ки оё дар ҳақиқат ҳамин қонун дар бораи таълиму тарбияи фарзанд оё зарурият дорад ё ки надорад? Оё бе ин ҳам падару модар намедонистанд, ки фарзандро тарбия бояд кунанд, ё ки ҳатман бояд ба онҳо мақомоти давлатӣ як бори дигар хотиррасон кунанд, ки шумо масъулият доред, падару модар, дар таълим ва тарбияи фарзанди худатон ва бо иҷро накардани он шумо водори он карда мешавед, ки ё ҷарима месупоред, ё огоҳ мешавед, ё ин ки ба маҳбас меравед, ё ин ки дар ҳақиқат ки тарбия бениҳоят дар даврае ки қабул шуд ҳамин қонун ба дараҷае паст шуда буд, ки фарзандон ҳама ё бисёри бисёр бетарбия буданд, ё ин ки падару модар бемасъулият буданд. Чӣ зарурият буд барои қабул кардани ҳамин қонун? Он чизе ки асосие ки гуфтанӣ ҳастем. Чун умумӣ, чун ҳамеша аз 10 нафар ки зиёдтар шудем, мавзӯи асосиро сар мекунем. Ҳоло бошад боз ман дар шумо дар бораи ҳамин қонун мисол як-ду маълумоти бештар медиҳам. Бо вақте ки 10 нафар шудем, ҳатман боз як бори дигар такрор мекунам. Бинед, як чизе ки ҳамин қонунда ба ман аҷиб афтод. Қонун, бисёр қонунҳо вақте ки дар ягон чиз сухан меронанд, ягон мавзӯъро муайян мекунанд, ки мо дар бораи ҳамин қонун қабул кардем, ҳамун доирае ки қонун ба ҳамонҳо таъсир мекунад, унҷо мафҳумҳои худашон ҳаст. Айбдоршаванда, ҷабр дида, гумонбар шуда, шоҳид, шахси холис, эксперт, мутахассис ва ҳоказо ва ҳоказо. Ва ин гапҳо дар ҳамин қонун ҳастанд ва як тафсир мехоҳанд, ки инсон фаҳмад, ки ҷабрдидааш кист, шоҳидаш кист, дигару дигараш кист. Дар ҳамин қонун ҳам, дар қонуне ки мо имрӯз мехоҳем як нуқта ба нуқта гузарему фаҳмему бинем, ки чӣ нависта шудаасту дар бораи қонун, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, як чизи аҷиб ҳаст, ки дар он дар моддаи нуҳумаш оварда шудааст мафҳумҳои асосӣ якта якта номбар карда шудаанд, ки мисол фарзанд ки шахсе ки падару модарро иваз мекунад, чӣ ҳисобида мешавад, таълим чист, мисол тарбия чист, марказҳои дилхушӣ чисту вақти шабонаву ҳоказову ҳоказо. Ва як чизе ки аҷиб барои ман шуд, ин фарзанд дар мафҳумҳои асосӣ дар моддаи 4 оварда шудааст, ки фарзанд дар қавс овардааст бо кӯдак, шахси ба синни 18 сола нарасида, яъне он касе ки ба 18 нарасидааст, кӯдак ҳисоб мешудааст, фарзанд ҳисоб мешудааст. Ва муқаррароти қонун маҳз ба ҳаминҳо тааллуқ дорад, ба одамоне ки ба синни 18 нарасиданд. Мо медонем, ки ба синни 18 ки расидем, аллакай мутобиқи қонунгузории Тоҷикистон шахси комил ҳуқуқ ҳисобида мешавем, яъне ки мо барои рафтор ва кирдори худамон мо худамон ҷавобгарем. Ягон кас набояд барои кирдори мо, рафтори мо ҷавобгарӣ кашад ё ки масъул бошад. Вале дар ҳамин қонун мо мебинем, ки дар баъзе моддаҳо поёнтар навишта шудааст, ки падару модар масъуланд ё ки ӯҳдадоранд, ки барои фарзандешон, ки ба синни 20 нарасидааст, фалон фалон корро анҷом диҳанд, ё ки агар фарзандашон ки то ба 20 нарасидааст, ҳоло Яъне ки 19 ҳаст, 19 солаву 9 моҳ ҳаст, 19 солаву 11 моҳ ҳаст. Мисол, онҳо вазифадор буданду ҷавобгар буданд барои амалҳои вай, барои кирдорҳои вай, ки ин бархилофи ҳам дигар қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст. Мисол, бархилофи он аст, ки аллакай ин шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба 18-солагӣ расидааст, аллакай комилҳуқуқ аст. Масъулият дар уҳдаи ҳамон худи ӯ ҳаст, ки чӣ кор мекунад, чӣ кор намекунад, ва ба ҳамаи кору бору кирдораш худи ӯ ҷавобгар аст. Ина мо мебинем дар баъдтар ҳамин мавзӯъро пурратар дидан, ва ман нишон медиҳам, ки ба ғайр аз ин боз чанд гӯям хатогӣ, нодурустӣ, саҳланкорӣ, саросема имзо кардану қабул кардани қонун ҳаст. Гӯё касе ин қонунро намехонаду ё ин ки чунон навистанд, ки мо намефаҳмем. Агар касе бошад, фаҳмонад, боз беҳтар мешуд, ки барои чӣ падару модар барои одами болиғ ҷавобгар мешуданд, ҳол он ки худи шумо дар ин қонун ҳам менависед, ки кӯдак ин шахси то 18 сола аст. Яъне ки қонун дар бораи ба шахсони то 18 сола дахл дорад, на ин ки ба шахсони 19, 18.5 ва 20, 21. Пас чаро ҷавобгарӣ мешудааст барои шаҳрвандони 20, 21 солаву 19 сола? Бинед, чӣ хеле ки гуфтам, ин қонун дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро 2011 сол қабул мекунад, бо каме тағйирот ва иловаҳо 2016 сол ба шакли ҳозираш мубаддал мегардад. Қонун хаям бисёр ҳам нест моддаҳош, ва мақсади қабул кардани ҳамин қонун дар ин ҷо навишта шудааст, ки пурзур намудани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ифтихори ватандорӣ, эҳтироми арзишҳои миллӣ, умумии башарӣ ва фарҳангӣ, инчунин ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои худи фарзанд мебошад. Яъне ки барои пурзур кардани масъулияти падару модар ҳамин қонун қабул карда шудааст, чунки гӯё масъулият аз даст рафтааст, бемасъулият шуданд падару модарон. Ман намедонам, ягон касе ба чунин хулоса баромадааст, ки ҳамин хеле хулоса баровардааст дар натиҷаи таҳлилҳои оморӣ. Намедонам, ба кӣ нишон дода шудааст ин таҳлилҳо, вале ҳукумати қонунбарор ба чунин хулоса баромадааст, ки бояд масъулияти падару модарро дар Тоҷикистон баланд бардорем, чунки бениҳоят бемасъулият шуданд дар тарбияи падару модар, дар тарбияи фарзандон, ва зарурияте пайдо шудааст, ки ҳамин хеле қонун барорем, то ин ки дар назди ҷазо падару модар масъулияти худро барои тарбия ва рушди фарзандашон бештар кунанд. Чӣ хел ки гуфтем, кадом муносибатҳоро танзим мекунад? Ин муносибатҳои ҳамон масъулияти падару модар ва шахсоне, ки онҳоро иваз мекунанд. Мисол, дар ин ҷо оварда мешавад васӣ ё ки парастор дар тарбияи фарзанди дар тарбияи фарзанд мебошад. Ва мехостам диққати шуморо акнун дар моддаи чорум дар бораи мафҳумҳои асосии ҳамин қонун ҷалб кунам. Мафҳумҳои асосии ҳамин қонун, чӣ хеле ки ман гуфтам, мутобиқи ҳамин қонун кӯдак шахсе ҳисоб мешавад, ки ба синни 18 нарасидааст, яъне ки комил ҳуқуқ нест. Шахсе ки падару модарро иваз мекунад, ин васӣ мебошад ё ин ки парастор, шахсе ки фарзандхон аст, шахсе ки дар асоси ягон шартнома кӯдакро тарбия мекунад. Таълим чист? Ба гуфти ин қонун, раванди фаъолияти муштараки падару модар, омӯзгор ва муассисаи таълимӣ баҳри инкишофи шахсият, истеъдод, малака ва қобилияти фикрию ҷисмонии кӯдак. Аҷиб, ки қонун дар бораи масъулияти падару модар мегӯяду, вале чаро дар бораи масъулияти омӯзгор, муассисаи таълимӣ сухан намеравад дар сарлавҳаи қонун? Ақаллан қонун дар бораи масъулияти падару модар, вале таълим бошад, ин як раванд, як фаъолияти муштарак будааст, ки ҳам падару модар бояд иҷро кунанд, ҳам муассисаи таълимӣ иҷро кунанд ва ҳам муаллим. Вале гӯё ки ҷавобгариро фақат падару модар бикашанд, агар ҳамин тарбия нодуруст бошаду дар натиҷаи тарбияи нодуруст ягон амали ғайриқонунии ноболиғ содир кунад. Марказҳои дилхушӣ чист? Марказҳои дилхушӣ клубҳои шабона, дискоклубҳо, интернет кафеҳо, марказҳои компютерӣ, толорҳои букмекерӣ ва марказҳои бозиҳои бурднок, тарабхонаҳо ва дигар шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ мебошанд, ки бо гузаронидан ва ташкил намудани чорабиниҳои фароғатӣ машғул мебошанд. Ва як чизи дигар, вақти шабона ду намуд будааст. Вақти шабона дар Тоҷикистон аз 1 апрел то 30 сентябр вақти шабона аз соати 10 сар мешавад ва соати 6 саҳар тамом мешавад, вале аз 1 октябр то 31 март аз соати 8 то соати 6 саҳар ин вақти шабона аст дар Тоҷикистон. Ҳамин мафҳумҳои умумие ҳаст, ки дар оянда, ки мо чизе ки гап мезанем, шумо камтар фаҳмотар бошад, ки васӣ кист, парастор кист, тарбияш чист, таълимаш чист, марказҳои дилхушӣ чист, вақти шабонаву вақти рӯзона. Ассалому алайкум, Даврон, ассалому алайкум, Румайсо, хуш омадед ба барномаи мо. Сабабе ки гӯё нишон медиҳад, ки нав шумо омадем, ман мегӯям, ки мо дар бораи чӣ гап мезанем. Дар умум мехоҳем дар бораи қонун, дар бораи масъулияти падару модар дар тарбияи фарзанд гап занем. Дар асл ин қонунро барои чӣ қабул карда шудааст? Оё зарурияте буд ҳамин қонунро қабул кунанд ё ки не? Дар ҳамин қонун чӣ мухолифат аст байни, мисол, пунктҳои якуму дуюмаш? Аллакай ман дар аввал гуфтам якташ, ки, мисол, дар моддаи чорум, дар аввали қонун, дар ҳамон рӯйхати мафҳумҳои асосӣ гуфта мешавад, ки кӯдак кист, фарзанд кист. Мутобиқи ҳамин қонун кӯдак шахс то 18-сола аст, вале вақте ки ҳамин қонунро ояндаша, давомаша хонда, хонда, хонда меравем, дар дигар моддаош оварда шудааст, ки падару модар вазифа доранд, падару модар уҳда доранд барои фалон, фалон, фалон кор кардан, вақте ки кӯдак то синни 20-ро нарасидааст, то синни 20, ки ин аллакай нодуруст аст, ин хатогии қонунбарорро нишон медиҳад. Якумаш, ки кӯдак то синни 18-сола шахс кӯдак ҳисоб мешавад, вале аз синни 18 он сӯн шаҳрванд комилҳуқуқ мешавад, яъне ки бояд соҳиби ихтиёр мешавад, ки чӣ амале кунад, чӣ амалро накунад. Касе дигар масъулият надорад дар болои он кас ва ҷавобгарӣ аз болои мутобиқи ҳамин корҳои кардааш ва хатогиаш худи ӯ мекашад. Аз ин лиҳоз шахси ҳуқуқӣ комилҳуқуқ аст, яъне ки мустақил аст. Вай ҳамчун давлати Тоҷикистон истиқлолият ба даст оварда буд, 18-солагӣ инсон истиқлолият пайдо мекунад. Ва барои чӣ падару модараш бояд масъул бошанд ба ин шахс, барои фаъолияти ин шахс бояд масъул бошанд? Ман ҳаминро намефаҳмам, ҳаминро нодурустии қонун мегӯям. Ин на фақат яктаи хатогӣ ба назари ман дар ҳамин қонун ҳаст, балки дигар хатогиҳову нодурустиҳо ҳаст, ки дар оянда ман ҳама ино гуфта мегузарам. Марҳамат, боз як бори дигар ман ба шумо линкро роҳӣ мекунам. Агар дар ҳамин бора шумо гуфтанӣ дошта бошед ё савол дошта бошед, метавонед дар ҳамин чат нависед, метавонед баромада ҳамроҳи ман суҳбат кунед ва мавқеи худро, фикри худатонро дар бораи қонун, зарурияти ҳамин қонун, чӣ хел қонун риоя мешавад, оё дуруст аст риоя карданаш, оё дуруст аст ягон пункту қисматҳои он, агар нодуруст бошад, шумо чӣ пешниҳод доред дар ин бобат, таклифҳои худатонро менавистед ё ин ки мегуфтед. Айни ҳол то ягон ишора аз шумо шудан, боз ман давом медиҳам ва ба моддаи панҷуми ҳамин модда мегузарем, ки мегӯяд, ки вазифаи падару модар, омӯзгор, давлат ва ҷомеа дар таълиму тарбияи фарзанд. Яъне ки мо дар ҳамин ҷо, дар панҷум модда, якум бор мебинем, ки гуфтурисо, оказывается, на фақат падару модар вазифадор буданд, балки омӯзгорам вазифадор будааст, давлат ва ҷомеа дар таълиму тарбияи фарзанд уҳдадор буданд, вазифадор буданд. Хайр, моддаи панҷум мегӯяд, ки дар тарбияи фарзанд ин ашхос, падару модару омӯзгору дигару дигару дигар, вазифадор ҳастанд, бояд шароит фароҳам оварда шаваду давлат кафолат медиҳад, ки ҳамин хели шароитро меораду ба маъюбон ғамхорӣ мекунад, ба кӯдакони ятим ғамхорӣ мекунад. Давлат кӯдакони ятим ба хона медиҳад, ҷои кор медиҳад, таълимашон медиҳад, табобаташон мекунад. Ҳамаи ҳаминро давлат ба уҳдадории худ гирифтааст. Анакнун агар гузарем ба қисми дуюми ҳамин модда, ки бисёр ҳам баҳсро пайдо мекунад, аз назари ман боби дуюми ҳамин модда ҳуқуқ ва уҳдадориҳои падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд аст. Дар бораи уҳдадориҳои падару модар мегӯяд. Ва як чизро фаромӯш накунед, ки агар шумо муқаррароти ҳамин қонунро риоя накунед, яъне умуман риоя накунед ё ки ношоиста риоя кунед, аз болои уҳдадориҳои тарзи иҷрои уҳдадориҳои шумо ягон шикоят агар биёяд, шуморо мумкин аст, ки мақомоти давлатӣ бо моддаи 90 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашанд. Яъне ки ё огоҳиятон метиҳанд аввал, агар огоҳӣ таъсир накард, метавонад, ки ба шумо ҷарима таъин карда шавад ба миқдори аз 3 то 5 нишондиҳанда, то 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо. Хотиррасон мешавам, ки нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар Тоҷикистон ин 60 сомонӣ аст. Яъне ки муҳлати ҳамон миқдори ками камтарини ҷарима, яъне мешавад 180 сомонӣ, се нишондиҳанда зарби 60, ва зиёди зиёда мешавад 300 сомонӣ. Ин ҳангоме ки шумо масъулияти худро нодуруст иҷро кунед ва ягон хатогӣ содир кунед. Дар инҷо Бойматов Абдулвоҳид: «Ассалому алайкум, як савол: муаллим ё духтур метавонад аз рӯи қонун ба бизнес машғул шавад?» Кормандони давлатӣ ва кормандони мақомоти қудратӣ ҳуқуқи ба бизнес машғул шуданро надоранд. Дар бораи муаллим ва духтур ягон чиз намедонам. Ба фикрам, мумкин аст ба инҳо машғул шудан. «Ман ҳуқуқ дорам, ки ба ному фамилияи худам дигар кӯдак ва дигар занро гирам?» Бойматов Абдулвоҳид савол дод, ки ман ҳуқуқ дорам, ки ба ному фамилияи худам дигар кӯдак ва занро гирам. Ба ном нагӯед, хай, ба фамилия шумо метавонед, агар дигар зан гиред, умуман зан гиред, бо аризаи ҳамон зан дар вақти ЗАГС фамилияи ӯро ба фамилияи худ алиш кунед. Ба ном не, ба фамилияи худ алиш кунед. Ва агар ӯ кӯдакдор бошад, мумкин аст, ки фамилияи ӯро низ шумо ба фамилияи худатон алиш кунед. Оиди он ки он кӯдак мехоҳад ҳамин фамилия ба ӯ бестад ё не, вай вақте ки ба балоғат расид, яъне ки ба 18 расид, вай ҳуқуқ дорад, ки пас рафта боз фамилияшро алиш кунад ё ки не. Лекин шумо ҳуқуқ доред барои алиш кардани фамилия, фамилияи занатон ё ки фамилияи он кӯдаке, ки шумо падари биологии ӯ нестед. Румайсо нависад, ки: «Ака Ҷамшед Диёров, ман ду фарзанд дорам, фарзандам ҳардуяш одиночка мамахан, мамахай, мамахай. Ман фарзандма ба ҳамроҳии худам Москва фарёд кунам, падараш иҷозат надид?» Вақте ки фарзандони шумо ҳардушон одиночка мама бошанд, яъне ки дар метрискаи онҳо нависта нашуда бошад, ки падарашон фалон одам аст, мисол, Рустами Достон падарашон ки нест, аз ин лиҳоз ҳам Рустами Достон ҳам наметавонад, ки монеа шавад ва ягон зарурияте ҳам барои гирифтани доверенность барои ӯ нест. Ва умуман мана ҳамин кирдори ҳамин мақомоти мо дар борае ки фарзандони ноболиғ аз давлат берун мебароянд бо гирифтани доверенность, нодуруст аст. Дӯстон, бинед, вақте ки ман муроҷиат кардам ба сафорати Русия дар ҳамин давлате, ки ман ҳастам, Лаҳистон, муроҷиат кардам барои гирифтани ваколатнома барои зани худам, ки ман да ту зани худам бовар мекунам, ки фарзандони маро гирифта биёр, онҳо ҳайрон шуданд, ки ба куҷо биёрад. Ман гуфтам: «Хай, аввал ба Русия биёрад». Гуфтанд, ки дар қонунгузории мо чунин нест. Вақте ки дар никоҳ ҳастед, дилхоҳ шавҳар ё ки зан ҳуқуқ дорад, ки фарзандонро бе ягон ваколатнома гирифта барад. Ҷое мебарад, аз хориҷи кишвар мебарад, аз хориҷи кишвар мебиёрад. Вақте ки зану шавҳар якҷое ки зиндагӣ кардану ЗАГС доштанд, яъне ҳар як амали онҳо маънои онро дорад, ки онҳо дар мувофиқа кор мекунанд, ва гирифтани ваколатнома ин як кори бемаънию, намедонам, дублировать кардани ҳуқуқи шумо аст. Дар саволи шумо, Румайса, ҳамин хел, ки агар шумо мать одиночка бошед ва фарзанди падар нависта нашуда бошад, яъне ки шумо фақат волидайн ҳисоб мешавед, фарзандашо падарашон номаълум аст, барои ҳамин гирифтани ваколатнома Лозим нест, иҷозати он падар ҳам дар кор нест. Даврони Амиршоҳ, бале, берун аз кор ман фикр мекунам, ки муаллим ва духтур ҳуқуқи тиҷорат карданро доранд. Албатта, албатта доранд. Кормандони мақомоти қудратӣ надоранд, раисони ҳукумату дигару дигар надоранд, ки онҳо ҳуқуқи фармоишӣ доранд, яъне ки онҳо ба русӣ мегӯянд, ки приказательный ҳамин ҳуқуқ доранд, яъне ки ҳуқуқи ба каси дигари бегона фармон доданро касе дорад. Ана ҳамон хизматчиёни давлатӣ ҳуқуқи ба тиҷорат машғул шуданро надоранд, чунки мумкин аст, ки суистифода баранд ҳамин ҳуқуқашро. Қоиматов Абдувоҳид: ман зани дуюм дорам ва ду кӯдак дорам. Чӣ хел ман дуюм занамро ба ному насаби худ гузаронам, яъне чӣ хел насаби худамро диҳам? Шумо ЗАГС меравед. Шумо ЗАГС, зани дуюматон, нафаҳмидам, зани дуюматон никоҳ надоред, никоҳи давлатӣ яъне ки надоред шумо. Агар шумо зани дуюматон никоҳи давлатӣ надошта бошед, пас зани дуюматон худаш бояд равад ба ЗАГС, бе шумо ба ЗАГС меравад ва мегӯяд, ки ман мехоҳам фамилиямро иваз кунам, фамилиямро ба фамилияи Бойматов мехоҳам иваз кунам. Тамом. Ва ягон кас намепурсад, ки барои чӣ Бойматов алиш мекунӣ номатро, барои чӣ Раҳмонов намекунӣ, Бойматов чӣ хубӣ доштасту Раҳмонов чӣ бадӣ доштааст, ки ту Бойматовро интихоб кардӣ. Ва ӯ мақомоти ЗАГС кордор нест. Хоҳам Бойматов, хоҳам Шулц мемонам фамилияма, кори ягон кас нест. Ягон кас маҳдудият бояд пайдо накунад, ягон мушкилиам бояд пайдо нашавад. Агар ЗАГС надошта бошад занатон, зани дуюматон рафта мегӯяд, ки ариза мерасад, ки ба сардори ЗАГС ариза оиди иваз намудани ному насаб: хоҳишмандам фамилияи ман фалониро ба Бойматова иваз намоед, ҳамчунин фамилияи фарзандони ман аз Ҳишматов ба Бойматов иваз карда шавад. Ин қонунӣ аст. Ин агар зани дуюматон ЗАГС надошта бошад. Агар зани дуюматон ин дуюмин занатон бошаду дар никоҳ бошед, шумо метавонед ЗАГС рафта, аллакай ду каса ариза пешниҳод кунед ва фамилияи он кас алиш карда мешавад. Даврони Амиршоҳ: саволи маро пурра ҷавоб диҳед, ака. Ман гуфтам, иҷозат ҳаст, ба тиҷорат машғул шудан ягон зарар надорад. Мо худамон мебинем, ки муаллимои мо, мисол, баъд аз кор мағоза доранд, ба тиҷорат машғул ҳастанд, дигар кору бор мекунанд. Ягон хато ва проблема набояд шавад. Ассалому алайкум, Румайсо, ман шуморо ҳамроҳ кардам. Тағоев, Тағоев. Ассалому алайкум. Салому алайкум, марҳамат, гап. Ман нависондам, рости ихелак чем ихел рӯбарӯ гап мезанем, вай дигаре. Барои ман бе вергул навистем, манам нафаҳмидам, ки ҷумла дар ҷо тамом шуд, ҷода фикр кардан истодан дар кор. Хай, телефонтонам. Акай Ҷамшед, раҳмат барои шумо, ки ҳамин одамо мефаҳмонед. Ман соҳиби ду фарзанд ҳастам. Фарзанди калониам синфи як мерава, майдаким исол синфи як мерава. Ман айни замон дар Москва ҳастам. Фарзандои ман дар номи худманд, бе падар, одиночка мама. Ман вақте ки, бале, бо ҳамроҳи модарам. Ман метавонам, ки вақте ки фарзанд ба Москва файрод кунам, доверенности дадаш набошад? Чунки ӯ Да метрискашон оташон кия документальный? Документальный метрискашон дар номи худам ҳастай. Духтарчаи калонима фамилия, номи якташа да отчествоаш додагӣ, майдакима надодагӣ, майдакима. Не, ҳамҷое ки падар навистагӣ, падар навистагӣ чӣ? Падар надорам, ҳечи нависондагӣ нест, тоқа мама. Ҳичи нависагӣ ки набошад, ва ягон чиз намешавад, ва ягон ҳуҷҷати асосӣ ҳисоб намешавад, ки ҳамин падару падари ҳамин одамо ҳаст. Даъво мекунанд, мегӯянд, ки ту ҳуҷҷатро аввал пешниҳод кун. Гуфтам, урусо мана чӣ во, ту мегӣ, ки кӯдаки мана, ҳуҷҷатро пешниҳод кун. Намешавад, ҳар як кӯдаки хушрӯи кӯчаро мебинӣ, мегӣ, ки ай мана. Ягона ҳуҷҷате, ки тасдиқ мекунад, ки ҳамин кӯдак таваллуд шуда, ягона ҳуҷҷате, ки тасдиқ мекунад, ки ҳамин кӯдак айки таваллуд шуда, метрискаша ва читон дар роддом бояд. Коғазча буд киям, коғази таваллуди кӯдак. Ҳамашон дар номи худам ҳастай. Дар номи шумо бошад, шумо ягона кор доверенность фақат ба ҳамон одаме метиҳед, ки кӯдакҳоро меорад қатиш. Ҳамон одам мебиёраш. Ҳо, доверенность ба номи мисол ҳамсоятон метиҳед ёки апатон метиҳед. Не ки ин мардака умуман пурсиданам дар кор нест. Барои ки ба ягон ҳаққу ҳуқуқ надорад рӯи қонун дар назди кӯдакҳо. Барое ки ман худам ман чанд бор пеши вай гузаштагӣ будам, ман худам чанд бор пешаш гузаштагӣ будам. Мо ай сабабе ки ЗАГС надоштем, ман гуфта будам, ки бигӣ дар номи худат кунам. Ози ҷидо шудагӣ, ман озир шавҳар кардагиам, ман дар Москваям. Ман барои ҳамин пурсидам, ки ина баъд ман ЗАГС кардагӣ нестам, ами шавҳари кардагиам аминани ЗАГС надорад. Мо ЗАГС бикунем, мо ЗАГС бикунем, акай, метавонем ки фарзандама бо обратно дар номи худам бикунам, чунки ман мехоҳам, ки ному фамилияи шавҳарма. То 18-сола шидани фарзандотон шумо метавонед, ки номшонро алиш кунед, фамилияшонро алиш кунед, чӣ коре бикунед, бикунед. Ҳамин номҳои ҳалолшон монед. Ҳоло ҳамин қонуна, ки ман гуфтесам дар бораи масъулияти падару модар, дар ҳамҷо нависаги як чизи аҷоиб ва баъдтар баҳсш мекунам. Дар ҳамҷо нависаги, шумо бояд ном бимонед, яъне ки чӣ номе ки шумо дар маъқула мемонед, чӣ фамилияи маъқулатон мемонед. Ман ин шавҳаре ки ман метавонед ба фамилия, ному фамилия худтона меги алиш кунед. Бале, ман ному фамилияи худама ки алиш метавонед, 100% метавонед. Шумо метавонед ному фамилиятонро алиш кунед, ягон мушкилӣ нест. Бале, бале. Ҳечи нест, 100% метавонед ному фамилиятонро алиш кунед. Ҳамун ЗАГС рафтан дар кор, идораи ЗАГС ариза менависед, ки мехоҳам ному фамилиямро алиш кунам, тамом. Хурремсултан мекунам, меги нома. Ҳеч ка ҳеч гуфтатон наметавонад. Албатта, ягон номи безеб набошад, номи нағз бошад, ҳама қабул мекунанд. Тағоев савол додааст: акоя, дар моддае, ки Иззат Амон айбдор мешавад, чӣ ҳукм дорад? Оё мумкин аст, ки озодӣ ба муддати тӯлонӣ ҳабс карда шавад? Моддае, ки Иззат Амон нисбаташ айни ҳол парванда оғоз кардианд ва агар худо хоҳа ҳамиқа мемона, аз ин зиёд намешавад, қалобӣ ном дорад, моддаи 247. Мана ман мекушом, як бор дигар мехонам тона. Ин моддаи 247 вобаста аз дараҷаи ҳамун зараре, ки ба ҳамун ҷабрдида расидага, чанд қисм дорад, яъне ки чор қисм дорад. Иззат Амона ба фикри ман ба қисми чор айбдор мекунам, ба миқдори махсусан калон, ба миқдори махсусан калон айбдоруш кардагианд. Дар инҷа метавонад, ки ҷарима таъин карда шавад ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда, яъне ки 1460 зарби 60 мекунед, ками камаш ва зиёди зиёдаш 2190 зарби 60 мекунед, ин ҷарима мешавад. Агар судя раҳм кунад, ҳамин хел ҷарима мекунад, тамом, мега ҳамин ҷаримаро меспорӣ, озод. Ё ин ки аз озодӣ ба муҳлати аз 8 то 12 сол бо конфискатсияи тамоми амволе, ки Иззат Амон ҷамъ кардагиай, одамам метавонад маҳбусӣ кунад, турмаш кунад. Вале ин маънои вае надорад, ки одам мешина, пардохти он зарара бояд натиҳад. Ҳатман бояд зараре, ки расидагиай, ба ҳамоно бояд пардохт бикунад, агар исбот карда шавад, яъне ки 8 то 12 сол ва ҷаримаи бениҳоятам калон. Акай Ҷамшед, ман ами ахирон савол ман нагирифтам ҷавобша. Ман мехоҳам, ман метавонам, ки вақте ки ному фамилияи худма алиш кунам, бо митирискои гулаком айсари нав алиш мекунам? Ҳаминро фикр кардам, дар кор ҳатман бояд алиш кунем, барое ки дар ҷа Ному фамилияи шумо навистагиай. Мисол, ному фамилияи пешинаи ман ҳай. Пешинаи шумо навистагиай. Шавҳарам ЗАГС мекунам, ман мехоҳам, ки дар ному фамилияи шавҳарам бизгарам. Фарзандои ман одиночка мама ки ҳастай, ман метавонам, ки бо фарзандома дар нами дар кадом фамилияи худам бошам, метрискаи фарзандои ман ҳамон хел боша. Ҳамин хел, ака? Не, ҳамин хел мешавад, барое ки бинед, вақте ки метрискаи ваёра мегиранд, нигоҳ мекунанд, мама Холова, мисол, Румайсо, айни ҳол нест, и хеле одам нест уже. Холова Румайсо, мисол, Ятимова Гулбегим шидагия. Барои ҳамин ҳуҷҷатро бояд алиш кунанд. Аммо дар вақти алиш кардани ҳуҷҷат навистагие, ки дигар на фақат паспорти шумо алиш мешавад, ҳамчун дигар ҳуҷҷатотон алиш мешавад, военный билетон алиш мешавад, намедонам, бо чӣ доре, чӣ надоре, метрискатонам алиш мешавад, ҳама ҳамон алиш мешавад. Хай, нависта мешавад, ки повторно ё ки связи с переменой имени и фамилии гуфта, ҳамонҷода қайд мекунад, ки дар ҳамин асос дуюм каратина дода шудааст. Шумо 100% метавонед ном фамилияи худтона ба фамилия насаби шавҳари навтон гузаронед, баъд ному фамилияи фарзандотонам ба ному насаби ба ному фамилияи худтон, ба ному фамилияи шавҳари навтонам гузаронед ва падар, ҳамчун падар вай агар ризо бошад, ваям метавонед дар онҷо нависед. Баъд бо як саволи дигар дорам. Ман ӯ барнома дар қатъи якаи Фарҳод гап задагӣ будам. Ман вақте ки ай Москва дигар шаҳр омадам, миграционный картам фальшивый будак и дар паспортам печати фальшивый буд. Ман дигар шаҳри Москва омадам, бо ҳамроҳи шавҳарам дигар шаҳр, хонаи хуштоманам омадам. Аммо аэропорта биромадак, ами фальшивый миграционный картам фальшивый будагӣ биромадак. Баъд паспорти мана дар аэропорт гирифтанд, моҳи декабр. Баъд паспорти мана дар аэропорт гирифтанд, копияша карда доданд, копия карда доданд. Ами хел най моҳи декабр то ҳозир мешава, ман оли ва ягон паспорт ма нагирифтам. Гуфтанд, ки паспорта наметиҳем, ҳисоби ки чизои қалбакӣ дора, печати фальшивый дора, иммиграционный картат фальшивый. Надодам, паспорт ма надодана. Хай, через суд штрафошона супоридагӣ, миграционный служба бира гуфт. Баъди суд миграционный служба рӯй кардан. Миграционный служба рафтам, миграционный служба бо отпечатки гирифта, ки сурат гирифта, ки объяснить гуфт, Тоҷикистон рӯй мекунем, ки кӯ шумо ягон бор алиш кардагӣ набошем паспорти хел, а 1 то 3 моҳ ответш меомада. Амин да ягон роҳи дига надорад, ки ман бе ами объяснити ай Тоҷикистон ответ наёям, ман Москва равам, ай посольствои Москва паспорти нав бигирам? Не, вақте ки запрос шидагиай, и запрос дар ҳамун асоси қонунгузорӣ, дар асоси шартномаи Кишинёве, ки Тоҷикистону Россия бастагианд барои ёрдам кардани дигаршон, ҳамун шидагиай. Фақат шумо интизори ҳамунҷо мешавед. Шумо ҳозир Россия, посольствои Россия ки консулгарии Россия равед, вой мегӯянд, ки вой мекованд, мефаҳманд, мегӯянд, ки ответа ждать кардан дар кор, шумо дар ҳозир ҳичи наметиҳанд. Ман посольство занг задам, мира фаҳмондам. Посольство омада: «Э, ягон хеш таворот боша, биё, чӣ бигир, возвращение народ бигир». Возвращение народа гирифтам, омадам, миграционный служба рафтам. Мега, ки дар ном посольство шумо ягон одами нормальный кор мекунад, ки мо вақте запрос Тоҷикистон рӯй кардагем, то ответ наёяд, наметонӣ бирай. Ма дар нами посольствои Тоҷикистон чим рӯй кардагиям, возвращение народ рӯй кардагиям. Ҳама хуб бош, ҳамун номери запросу кай запросар навистагия ко, ҳамун миграционный служба, ҳамун миграционный служба биёбевуд, ягон шинос дошта бошед дар Тоҷикистон, занг бизанед, ки ҳамун МВД биравад, ҳамин кора тезона, илтимос бикунад, ки ҳамин запроси рақами Д 12/6/24, ки фалон фалон рӯз омадагия, ҷавобша тезтар тиям, барои ки ҳамто партофта меиста. Ман боварӣ надорам дар ҳамун фаъолияти низомдори ҳамун мақомот. Бале, ина як моҳ шидагӣ, 22-юми, 23-юми март рӯй кардагӣ, ина як моҳ шидагӣ. Гуфт, як моҳ то 3 моҳра мебиёяд. Ман занг задам, гуфтам, ами посольство, ки ягон бошад, ки ма да ягон чӣ бикунем, ки ёрдам кунем, ки иҷозат боша. Ма модарам ҳастай да уҷа, падарам ҳастай, апом ҳастай, раванд. Ма иҷа номерои миграционный службаро ҳамаша медонам. Намедонам, дига возвращение народ бигир, метавонӣ биёй. Ман возвращение народ гирифта рафтам, мега ки возвращение народ аиҷа кор намеояд, метавонем ки вопроса ждать кунен. Ай ҳама беҳтаринаш ҳамон. Баъд личности справка медодем. Ждать кардан ҳозирашда. Ҳозир интизор шудан. Ҳозир хай Боиматов да бо мегзарем. Боиматов боз нависа ки зани дуюми ман Матадиночка ҳаст. Майлаш, дамони Худо раҳмат, акай Ҷамшед. Худованд амри дарозтон битиям, хел барномаҳотонро зиёд кунем ки мо майлаш. Шумо метавонед ҳамон поёни ҳамин озодӣ ба акай Иззат амон мехоҳам. Озодӣ ба ҳама, ба ҳама. Дар поёни ҳамин барнома дар ютуб номери телефон ҳам ҳаста барои ҳама одамое ки хел савол те мегӯянд. Агар дар иҷа натонистед савол дода, дар ҳамун поёни ҳар як описанияда номери телефон ҳаста. Ҳамун телефонро сохранить кунед, дар вайбер, ватсап, телеграм, дар ҳамҷо метавонед саволотро нависан гиред. Хайр, хуш омадед шумо. Саломат бошем, раҳмат ака. Саломат бошед. Боиматов мегӯяд ки зани дуюми ман Матадиночка ҳаст ва ду кӯдаки ӯ дар отчествои шавҳари пешина аст. Ман бо зани якум ЗАГС дорам ва се кӯдак дорам. Ман мехоҳам қонунӣ зани кӯдаки дуюмам ва фамилияи ман шавад. Яъне ки шумо мехоҳед ки бо он зане ки ҳамзистӣ дореду шумо занаш мегӯед, не ки дар назди қонун вай зани якуми шумо зан ҳисоб мешавад, ному фамилиятона ти чӣ хеле ки ман гуфтам, ҳамун занак меравад ЗАГС меравад, паспортча метиҳад, мегӯяд ки ман мехоҳам паспортама ному насабама алиш кунам, фамилияма Боиматов кунам. Тамом, фамилияша Боиматов мекунам, метрискаи кӯдакҳоам Боиматов мекунам. Ва агар дар метрискаи кӯдакҳо падар ки навистагӣ набошад, вақте ки барои кӯдакҳо метриска таъин мекунанд, шумо низ ҳамуҷа меравед ва ариза ҳар дутон менависед ки ман падари ҳамаи одамо ҳастам, ман эътироф мекунам падарима, мехоҳам ки дар метрискаи кӯдакҳо ва дар ҳамаи оянда ҳуҷҷатҳои кӯдакҳои ман падари инҳо Боиматов Абдувоҳид бошад. Тамом, яъне миқадар кор. Ин ҳолате ки ЗАГС надорад. Занак аввал худаш меравад, номи худша бе иштироки шумо фамилияша Боиматова мегузаронад. Вақти гирифтани метриска барои кӯдакҳо, алиш кардани метриска, шумо қатъи он занак меравед, занак мегӯяд ки падаршон ана ҳамин одама, шумо мегӯед ки о падараш манам як вақтҳо ҳамин кор шида буд, ишқу ошиқи ҷавонӣ буд, падаршон манам номи маро нависед дар ҳамин ҷа, ариза менависед, метрискаи нав мегиранд ва бо фамилияи шумо, мушкилӣ нест. Мавлуда навистае ки ёрова ассалому алайкум, агар фарзанд як кор гуфта буди Мавлуда дар омади навистан дар кори ҳамина ки ага вайш мекунем ҳашт а иншолло дар муддати ду-се рӯз ҳал мешавад кор. Мавлуда юро гуфта ки агар фарзанд дар хориҷа бошад, ба номаш мешавад дар кишвар ягон хона ба номаш кард ё не? 100% мешавад, 100%. Агар иштироки ҳамон одам дар кор бошад барои имзо мондани ягон амал, шумо доверенность роӣ мекунед ба ягон одам ки тамоми амалиётҳоро марбут ба хариду фурӯш, туҳфа, ҳадя, ин корҳоро дар тамоми мақомотҳои қудратӣ аз номи фалон одам иҷро кунад гуфта бовариномаш менависед ва ҳама имзоҳоро мекунаду ҳама ҳаракатҳои нотариалиро иҷро мекунад. Мумкин аст чиз кардан. Азизуллои Аъзам мегӯяд ки читари бро, ман Азизуллои Аъзамда рӯӣ кардам. Ана, ана, ана инро зер мекунед. https streamyard.com ҳамин чиза. Ҳамун чиз пайдо мешавад. Шумо метавонед имконият пайдо мекунед ки дар оянда фикртона ё ки саволтона гап занед. Раҳмат Сарбон, кӯшиш кардесем ки беҳтару беҳтар кунем. Хайр, аз шумо вобаста аст, аз баҳодиҳии шумо. Бояд ман мебурояд ҳамин блогери ҳалол нест. Лайк монед дӯстон, подписаться кунед. Лайку подписаться-ро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Дуромаде лайку подписаться, биромаде бо лайку подписаться. Азизулло очира дамондагием, лекин намедонем Азизулло дар куҷо надуромадеста. Мавлуда дуро хайтрам гап зад. Омин, омин, рост некӣ. Агар шахсе ки яки дигарро туҳмат мекард, бо ариза аз рӯй менависад, вақте ки ҷиноят исбот нашавад, ё шахсе ки ӯро дилаи ҷиноятӣ боз карда шуд, ба ӯ доғи судӣ дода мешавад. Агар шахсе ки яки дигарро туҳмат мекунад, ба ариза аз рӯи ӯ менависад, вақте ки ҷиноят исбот нашавад, ё шахсе ки ӯро дилаи ҷиноятӣ боз карда буд, ба ӯ доғи судӣ дода мешавад. Шумо гуфтание ки агар як шахс, шумо фикр боз Иззат Амон гуфтанӣ, агар шахсе ки нисбати Иззат Амон даъво кард ки Иззат Амон аз ман қарздор аст, Иззат Амон қалоб аст, Иззат Амон мошенникӣ кард, пули мана гирифту гурехт, дигар надидем шад, исбот карда шавад ки суханош нодуруст аст, Иззат Амон умуман одама намешиносад, ягон сумшам гирифта ки нест, нисбати ӯ чӣ мешавад? Ҳамина шумо ба фикрам дар назар доште тағоир. Нисбати ин одам мумкин аст ки барои туҳмат парвандаи ҷиноятӣ, парвандаи гражданӣ, даъвои гражданӣ пешниҳод карда шавад, барои ки дидаву дониста одамро туҳмат кардааст ва зарари ба шахс, чӣ зарари моддӣ ва маънавиро аз ӯ талаб карда гирифт. Не ки агар дидаву дониста ки ҳамин кор ғайриқонунӣ ҳасту ягон далел нест, исботи лозимӣ несту аз тарафи муфаттишону прокуророну судья агар ҳамин кор карда шавад, дар ин вақт нисбати ино парвандаи гражданӣ не, балки парвандаи ҷиноятӣ бояд оғоз карда шавад. Ино ҳамашон бояд қама шаванд, барое ки дидаву дониста як шахсро гирифта ба зиндон равон кардан ё ин ки зиндонам равон накарда бошанд, нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардан. Барои чӣ ба ӯ ашхос ҷарима, барои ино парвандаи ҷиноятӣ ҳабс ҳаст? Чунки ин ашхос худашон юрист ҳастанд ва бояд бештару хубтар донанд ки кадом ҳолатҳо барои ҷиноят эътироф мешавад, кадом ҳолатҳо ин иштибоҳ ҳаст ё ин ки тахмини ягон кас аст ки Иззат Амон ӯро фиреб кардааст. Ман лайк мондам, молодец. Барои ҳамин мо реклама мекунем ки дигарро бинанд ва хоҳанд ки номшон ҳаминҷа бироянд, бо ҳамин хеле лайк мондан мебурорем. Ман ҳоло маризам, грипп. Чеснок хӯрдан дар кор. Шумо грипп омада чӣ? Ассалому алайкум, Саида. Моҳи шарифи Рамазон ҳамаи шумода муборак. Мегузарем бо ба мавзӯи худамон. Агар шумо фаромӯш карда бошед, мо дар бораи қонун, дар бораи масъулияти падару модар дар тарбияи фарзанд гап мезанем ва расидем ба боби асосӣ, ба боби дуюм, ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. Ва ҳамеша чанд чизе ма гуфтам ки ҳаст ки ман намефаҳмамшон ё ки ино нодуруст ҳастанд, ман ҳамин хел фикр мекунам ва хуб мебуд ки шуморо фикру ақидатонам менавистед, чӣ дар комментария, чӣ дар постҳо менавистед ва ҳаматарафа фикр мекардем ки дуруст аст ё ки не. Хай, моддаи ҳафт аз моддаи ҳафт сар мешавад. Ин умумӣ аст ки падару модар дар тарбияи фарзанд чӣ ҳуқуқҳо доранд. Мисол, чӣ ҳуқуқ доштанд мутобиқи ҳамин қонун? Падару модар ҳуқуқҳои зерин доранд: ҳуқуқ ва манфиатҳои фарзанди худро ҳимоя намоянд. Хай, ин маълум, ҳуқуқи фарзандат вайрон шуд, ҳимояш мекунад. Шакл, намуд ва усули таълими муассисаҳои таълимиро новобаста ба шакли таълим ташкилии ҳуқуқии онҳо интихоб намоянд, агар ин шакл, намуд ва усул ба вазъи саломатӣ ва рушди маънавии фарзанд таъсири манфӣ нарасонад. Инам як чизи номуайяну зери суол аст. Чӣ хел ман метавонам ки шакли ва усули таълими фарзанди худамро, яъне муассисаи таълимиро худам муайян кунам, ҳангоме ки мумкин нест ки ман ӯро ба мадраса равон кунам, мисол ба Эрон, ба Покистон, ба як ҷои дигар. Ман наметавонам, не ки ман ҳуқуқ дорам, лекин ҳуқуқамро иҷроя карда наметавонам. Мана мухолифати қонун дар куҷо аст? Дар ин ҷо ҳаст, не ки дар дигар қонун иҷозат нест. Дар раванди таълиму тарбия, аз ҷумла назорати сатҳу сифати таълим ва донишомӯзии фарзанд дар муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок ва мусоидат намояд. Аз операторон ва провайдерони хизмати алоқаи барқӣ дар бораи аз тарафи фарзанд истифода шудани хизмати алоқаи барқӣ маълумоти дахлдорро ба таври ройгон гиранд. Ман намедонам ки ин муқаррароти қонунро кӣ риоя кардааст. Оё мисол шумо, оё мисоли Мавлуда Ёрова, шумо барои фаҳмидане ки фарзанди шумо дар интернет дар кадом сайтҳо мешинаду чанд қадр вақт сарф мекунад, оё ягон бор ҳамин истифода бурдагӣ ҳастед? Ба провайдеру бо ҳеҷ чи нестагӣ, оператори алоқаи барқӣ мактуб навистед, ки ҳамаи маълумотро ба шумо пешниҳод кунад ва ба шумо пешниҳод карда шуда буданд ё ки не? Ҳаминаша ман намедонам, ки ки ҳаминро истифода мебарад. Барои фарзандон ки ва ғайра барои дигарон мерос гузоштан мешавад? Мерос умуман бо Ҳиматов Абдувоҳид ду намуд, ду хел мешавад гузошта: мерос ба тариқи қонун ва мерос ба тариқи васиятнома. Шумо ба шахси бегона фақат метавонед ба тариқи васиятнома меростонро гузоред, яъне ки васиятнома дар давраи зиндагиятон менависед, ки баъд аз вафоти ман тамоми меросҳои ман, номбар намекунем, мисол, тамоми мероси ман ба фалон одам гузарад, ё ин ки муайян менависед, ки кадом моликиятатон ба ки гузарад. Ин ба тариқи васиятнома аст, ки ба бегонаҳо низ мегузарад. Вале ба тариқи қонун мерос ба бегонаҳо намегузараду мерос ба наздикони шумо мегузарад, ки аз чор навбат иборат мебошад: падар, модар, зан, ҳамсар, фарзанд. Баъд навбати дуюм бобою бибию абераю набераю амаку амакписару ҳоказову ҳоказо меравад, ки насиб бошад, як барномаи муайяни дигар алоҳида мекунем дар бораи мерос, дар бораи ин гап мезанем. Яъне ки ба бегона фақат шумо васият метавонед дода ва одамои худи, ба одамои худи, наздикони худатон, ҷигарбандони худатон шумо метавонед ҳам васиятнома қатъи меросатонро диҳед ва ё ин ки автоматически, ба таври автоматикӣ, ба тариқи қонунӣ мегузарад. Баъд аз вафоти шумо ба фарзандонатон мегузарад мерос, ба ҳамсаратон, агар зинда бошад, ё ин ки ба падару модаратон, агар онҳо низ зинда бошад, ба ҳиссаҳои баробар мегузарад. Натавонистум, ака, подписаться кардам, дуромада нашид ку. Охир, Азизуллои Азам, ин амира зер. А, Азизуллои Азам, дар Тоҷикистон бошӣ, намешавад. Дар Тоҷикистон агар бошӣ, VPN да медроӣ, баъд анамира зер мекунӣ, мешавад. Эмом Маҳдӣ, номи ман пеш Маҷид буд, ҳами яку дурӯзада иваз кардам. Зур, хайр, агар ҳамон Маҷиди дӯсти мо бошӣ, хуш омадӣ. Ҳамон Маҷиде, ки як дурӯза қатъимон будӣ, бисёр суҳбатҳои ширин мекардӣ, бо вақте гапҳое мегуфтӣ, ки ман мегуфтам, нагӯ, мегуфтӣ. Агар ҳама бошӣ, хуш омадӣ, агар ҳаваям набошӣ, боз хуш омадӣ. Мавлуда Азизло, дар байни комментарияҳо ҳуқуқи ман ба ранги зард навиштагӣ шудааст, ана ҳамон ҷо зер кунӣ. Мавлуда, ба фикрам, ҳамин Азизлои Азизам ай Тоҷикистон, ай, барое ки хосият таҷмама дигар натонист дуромада, барое ки бе VPN ай Тоҷикистон дигар ҳамин стриму чизо дуромада намешавад. Ва ҳозирам гуфта буд ман дар алоқаш, ки як соат пеш, ки як видео кардагия, дар канали худаш партофта наметавонам, барое ки як видео нав 10 мегабайташ гузашта, интернет бениҳоят суст мегирад Тоҷикистон. Тағоев, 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 Тағоев ака, соли 2016 мо хонаамонро фурӯхтем. Ман дар Россия будам ва маро аз прописка буроварданд. То ҳол дар ягон ҷо ба қайд намондам. Мегуфтед, чанд қадар ҷарима мекарда бошам? Барое ки дар қайд нестед, чанд қадар ҷарима мекарда бошам, бовар кунед, намедонам, барои чӣ ҷарима мекарда бошам, барое ки шумо дар қайд нестед. Шумо то ҳол дар Россия бошед, шуморо ягон кас ҷарима намекунад. Саидакай Ҷамшед, ман ду фарзанди ноболиғ дорам, дар тарбияи модарам аст. Ман дар муҳоҷиратам, 5 сол мешавад. Нигоҳубин нигаҳ нақсашон мекунам. Ман дар назди Худованд гунаҳгорам ё не? Худованд медонад, дар назди Худованд шумо гунаҳгоре ё ки не. Не ки аз назари ман шумо дар назди ман, дар назди ҷамъият гунаҳгор нестед. Шумо, ба фикрам, 5 сол дар Русия барои ризқу рӯзӣ ҳаминоро ёфтан рафтагӣ, барои айшу ишрату чиз не. Шумо фаромӯш накардед фарзандотона. Шумо ҳатто дар ҳамин комментария навистед, ки чанд каси дигар фаҳмид, ки шумо ду фарзанд доред. Дар ҳамин ҳолате шумо бояд фахр кунед. Ҳатто шумо гунаҳгор нестед, шумо савоб гирифтагӣ. Ҳамон Маҷид боши, Эмом Маҳдӣ дуро. Саидаҷу, чо кароси инҷо? А, ҷои мо ҳам вай шуда, барнома русӣ, давай поженимся, не, чӣ буд? Жди меня, чи одамои дигаршона гум мекарданд, меёфтанд. Ман Имом Маҳдиро ёфтам, Бойматов Саидаро ёфт. Ана акнун, дӯстони азиз, мақсади асосӣ боз як чизи дигарро шумо ёбед. Шумо ёбед, ки дар ҳамин қонун чӣ аҷоиботҳо ҳаст. Бисёр диққати шуморо ман меорам, ки дар қонун дар бораи масъулияти падару модар дар тарбияи фарзанд як чиз навиштагӣ ҳаст. Уҳдадориҳои падару модар дар тарбияи фарзанд, моддаи 8, пункти 1. Падару модар дар тарбияи фарзанд уҳдадориҳои зерин доранд. Гӯш кунед. Ба фарзанд тибқи арзишҳои миллӣ номи нек гузоранд. Савол меояд: арзишҳои миллии кадом миллат? Миллати тоҷик дар назар дошта шудааст ё ки кадом миллат? Фикр карда мешавад, ки по умолчанию гуфтам чизо, ки дар бораи миллати тоҷик гап мезанад, яъне ки бо мутобиқи арзишҳои миллии тоҷик бояд як ном дода шавад ба ин фарзанд. Вале агар ин фарзанд аз дар оилаи кореец таваллуд шуда бошад, дар оилаи рус таваллуд шуда бошад, дар оилаи украинец таваллуд шуда бошад, ба онҳо чӣ дахл дорад ҳамин тартиби қонун? Арзишҳои миллӣ гуфта, оё арзишҳои миллӣ ҳамон миллатро дар назар дорад ё ки арзишҳои миллии Тоҷикистонро дар назар дорад? Агар фақат Тоҷикистонро дар назар дошта бошад, пас метавонад, ки падару модари дигар миллат, мисол мегӯем, падару модараш аз Гурҷистон, ё номи дигар монанд, Ручкабой монанд, мисол мана Ручкабой монанд, Ачкишо монанд, Наушникали монанд, ягон чиз дигар, оё ҳуқуқ доранд ё ки не? Ана ҳаминро қонун муайяни аниқ накардааст, ки бар рӯи кадом арзишҳои миллӣ маълум нест. Баъд аз ин нависта шудааст, ки уҳдадории падару модар аз он иборат аст, ки пас аз таваллуди фарзанд дар муддати то 3 моҳ бояд аз қайди асноди ҳолати шаҳрвандӣ гузаранду, яъне ки метриска гиранд инҳо. Фарзандро ба зиндагии мустақилона омода намоянд. Фарзандро дар рӯҳияи эҳтиром ба ватан, қонун, арзишҳои миллӣ ва умумбашарӣ тарбия намоянд. Ва як чизи дигар, гаштугузори фарзанди то 6 соларо бе ҳамроҳии шахсе аз 14 сола боло дар кӯча ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ иҷозат надиҳанд. Яъне ки вазифадор карда шудааст, ки шумо фарзандои то 6 соларо, фарзандои 2 сола, 4 сола, 5 соларо иҷозат намонед, ки бе ҳамроҳии одамои аз 14 боло дар кӯчаҳо гарданд. Яъне ки агар шумо хоҳед, ки кӯдаки 5 солаи шумо, 5 солаву 5,5 сол моҳаи шумо хоҳад, ки дар ҷашни Наврӯзӣ ё ки ягон тамошо, ягон парк равад, ягон ҳатто мағоза ё ки боғам, боғи фароғатию истироҳатӣ равад, ҳатман бояд ҳамроҳаш як касе бошад, ки аз 14 сола боло бошад, поён не. Ин вазифаи шумо ҳаст. Шаъну шарафи фарзандро эҳтиром намоянд ва ба муомилаи бераҳмона нисбат ба ӯ роҳ надиҳанд. Ин яке аз талаботҳои ювенальная юститсия мебошад, яъне ки аллакай дар тамоми дунё, дар Аврупо низ ҳуқуқҳои кӯдакон ва падару модарашон баробар карда шуда истодааст ва барои дағалӣ нисбати кӯдак, барои задани кӯдак, кӯдак метавонад, ки нисбати падару модари худ ҳатто ба мақомоти милитсияву политсия муроҷиат кунад. Жди меня, то есть Зурбаган ҳам хеле монанд мешавад. Жди меня. Бояд паспорта алиш кунам, бародарам мега, штраф мекунанд сари ҳар сол, мега. Бовар кунед, ман намедонам, барои чӣ штраф мекунанд. Аслан сари ҳар сол боша, ино андоз ҷамъ мекунанд, кори андоз ҷамъ кунӣ, буҷаи давлата пур кардан дар кор. Милисаҳои шуҷои мо агиҷо ба фикри шумо нон мехӯрану зиндагию мошину пошину қасру чиз доранд, кормандои коррупсияву дигару дигар, умуман кормандои давлатӣ аз ҳамин хеле чизҳо ҷамъ кардан. Не ки ман намедонам, Тағоев, дар асл ман гуфтагиам, ки ман ҳама чиза наметавонам. Барои ҳама чиза донистан, хондану ёфтан дар кор. Барои ҳамин кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмуриро дидан дар кор. Агар шумо, Тағоев, ҳамон Ссылкаи поёна бинед, ссылкаи поён дар ҳамин ютуб агар бошед, номери телефони ман ҳаст. Ҳамун иҷа уҷа иҷо ки ақаллан дар таги ҳамин чизтон, дар таги ҳамун ютуб комментария дар ҳамин саволтон як бора ки дига саволта навис, тамом, барои ки чизо мумкин нобуд шавад чат, не ки комментария мемонам, ман ҳамун комментария мебинам. Китоби кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмуриро як бор варақ мезанам ва бевосита худро дар бораи ҳамин ҷавоб медиҳем, ки оё барои вайрон кардани паспортни режим ё ки дар қайд намондан ягон ҷарима ҳаст ё ки нест. Ҳаминро мековум, менависем, метавонем. Якум, ё дар комментария навис, ё ки ҳамун номерро маскачат куну дар имоя, телеграмай, вайберай, ягон ҷо дига навис саволото як бори дигар. Ҳатман саволотида ҷавоб медиҳем. Ҳозир наметавонам ҷавоб додам, барои ки маълумот надорам. Саида гуфта ки раҳмат акай Ҷамшед, шумо беҳтарин инсонед, барноматонро зиёд кунед, мо бо шумо вори инсон ниёз дорем. Раҳмат. Ана ин 104 000 лайкда баробар шуд гапи Саида ва қабул мекунам ҳатман бо назардошти вазъи саломатӣ кардан дар кор. Дирӯз нашуд барнома карда, рӯзи истироҳатӣ эълон кардам, бо бетоб будем худмон. Ман ҳамин рӯз гуфтам ки дар бораи ҳамин қонун кунам ва ман умуман мехоҳам ки ягон қонун ё ки ягон қисматҳои қонунро гирифта ҳамро мушаххастар карда дар шумо фаҳмонам. Дар баробари ҳамун суҳбатмон ва саволҳо пайдо мешавад, вобаста ба ҳамун гап савол пайдо мешавад ё вобаста ба дигар чизе ки дар хотири шумо меояд. Тағоев ҳамун корро бикунад, ҳатман ман ҷавобуш медиҳам. Анаку боз мегузарем дар бораи ҳамин қонун. Чизе ки ман мехостам аз аввал диққати шуморо биёрам. Уҳдадориҳои падару модар дар тарбияи фарзанд моддаи 8 чӣ мегӯяд, ки ман умуман намефаҳмам. Дар вақти шабона падару модар уҳдадори зерин доранд. Падару модар уҳдадоранд, ки дар вақти шабона ба марказҳои дилхушӣ рафтани фарзанди то 20 солаашонро манъ намоянд. Агар ҳамин гапа дига хе мешавад, падару модар вазифа доранд, ки бачашоне ки 19 солаву 6 моҳа ҳаст, намонанд ки ту марказҳои дилхушӣ рав. Яъне ки ба куҷо? Интернет-кафе нарав, гуфтанша шабона. Гуфтанша ки марказҳои компютерӣ нарав. Гуфтанша ки дискоклуб нарав. Гуфтанша ки тарабхонаҳо нарав ҳатто. Иҷозат вазифа доданд ба падару модар, ки мардаке ки аллакай ба балоғат расидага, паспорт дорад, бояд даркор шава ку пара мерава, Турсия мерава, Канада мерава, Россия мерава, шуморо нопурсида бе ваколатнома ай шумо худаш самостоятельно паспорташ хати мехеза мерава. Россия рафтан вайда мумкин ай, дискоклуб рафтан мумкин нест, толори букмекерӣ рафтан мумкин нест, интернет-кафе рафтан мумкин нест вайда. Барои чӣ қонунгузор ин хел нависта, ман намедонам. Дар ҳаминҷа ман маҳдудият кардани ҳуқуқи кӯдака мебинам. Барое ки вақте ки қонун дар бораи ҳуқуқи кӯдак меравад, дар бораи тарбияи кӯдак фарзанд меравад ва қисми чоруми ҳамин модда мегӯяд ки кӯдак кия? Ҳамин қонун худаш навистагӣ буд дар аввал, ки кӯдак ина навистагӣ моддаи 4, кӯдак шахси ба синни то 18, ба синни 18 сола нарасида, яъне ки одами то 18 кӯдак аст. Тамом, ай 18 усу ним кӯдак, 25% кӯдак навистагӣ нест гап. Аз 18 усу одами соҳиб истиқлол аст. Тамом. Не ки моддаи 8 мегӯяд ки то 20 солада мумкин нест. Агар то 20 сола рава, падару модарша мумкин аст ки то 300 сомонӣ мо ҷарима кунем. Вуҷуда қонуният ай дар ҷо, вуҷуда як мантиқ ай дар қонун, ки одами комилҳуқуқа иҷозат намедиҳад ки як ҷо рава. Ҳол он ки иҷозаташ медиҳад ки соати 12 шаб, соати 3 шаб парвоз кунад, пара рава Турсия ё ки ягон ҷои дигар. Анамира коллизияи қонун мегӯянд, яъне ки ду муқаррароти қонун дар як ҷо омадагӣ якдигарша плюс минус мекунанд, искра метиҳад. Намедонӣ иша иҷро кунӣ ё ки иша. Давом метиҳем таҳлили қонун дар бораи уҳдадории падару модар дар тарбияи фарзанд. Чӣ хеле ки гуфтем, дар ҳамҷа коллизия қонун дида мешавад, яъне ки дар як ҷо кӯдакро то 18 сола ҳисоб мекунанд, дар як ҷо дига кӯдак то 20 сола ҳисоб мекунанд. Вале ки дар қисми аввал дар мафҳумҳои асосӣ кӯдака 18 сола мегуфтанд. Бо як муқаррароти дигаре, ки ман низ зидди он мебошам ва фикр мекунам, ки ба бехатарии кӯдак зарар мерасонад. Чунин нависта шудааст, ки падару модар ӯҳдадоранд, ки ба фарзанди то синни мактабӣ, яъне ки то 7-сола, ба фарзанде, ки дар муассисаи таҳсилоти умумӣ, ибтидоӣ, касбӣ, яъне ки ба фарзандоне, ки дар мактабҳое меонанд, дар ПТУ мехонанд, ба худ овардан ва истифодаи телефонҳои мобилиро манъ намоянд, ки ин бархилофи манфиатҳои худи кӯдак аст. Дар инҷа ки ино такя ба вай мекунанд, ки гӯё қонунгузора такя ба он мекунад, ки гӯё бо худ гирад гардад талаба, кӯдак телефони мобилӣ гирад гардад ё ки истифода барад, вай мактаб намехонад ва саводаш кофӣ намешаваду зарар ба рафти дониш мешавад хондан. Вале ҳозир як дақиқа, Маҷид, салом алейкум, хуш омадед. Вале бинед, гап дар чӣ меравад? Сифати дониш на аз вобаста аз телефону планшету дигар чиз дорад, вобаста аз он аст, ки шумо чӣ хел дарс метиҳед, ҳамонро шумо чӣ хел ҷалб мекунед, ки одам диққат кунад, дарси шуморо гӯш кунад. Мисоли оддӣ: Бузургмеҳр Ёров, маҳбуси сиёсии Тоҷикистон, адвокат, бародари ман, ки 28 сол ҳукумати Тоҷикистону прокурору ино гирифтан, маҳкамаш карданд. Вақте ки дар налоговый правовой институт дарси ҳуқуқ медод, дарси мурофиаи ҳуқуқӣ ва ҳуқуқи ҷиноятӣ, бовар мекунем, ва чанд дарс иштирок мекардам, барое ки корш доштум, мешиштам дар зал. Вақте ки ҳама каса медаромаданд, интизор мешудам, ки ҳамин тез дарсаш ки тамом шуд, қапум шад, корама гап занам шад, чӣ гуфтанӣ шад ё ки янгам ягон чи рӯй када, ягон чи бигӯша гуфта. Хай, мешиштум, бовар мекунед, ва дарс тамом мешуд, звонок мешуд, ягон кас намебиромад. Хай, як ду кас, одамое ки умуман хондан барои ё лозим набуд, ва ё мебиромаданд. Не ки қисми 95 фоизи гӯё ҳамун талабаҳо дар даруни синф мешиштанд. Звонок и дуюм мешид, дигар синф меомад, ки брои мегуфтанд, мешиштанд, савол медоданд, Бузургмеҳра мепурсиданд ша ва чунон дарс медод, чунон нақл мекард, ки анавай тарзи дарсдиҳӣ мегӯянд. Телефон не, телефон нодуруст аст. Маҷид, хушомадӣ, гапата гап зан. Агар вобаста ба ҳамин таълиму тарбияи фарзанд бошад, бениҳоят хуб мешавад. Дигар шам. Салому алайкум. Бале, дар ҳамин бора гуфтаниям. Дам гирифта гап зан. Овозум ҳаст? Ман бояд тарбияи як оила вохӯрдум як вақто ва то ҳозира фикр дорам, ки вай тарбия дуруст буд ё нодуруст. Амира, аз шумо мепурсем. Яъне ки зани 40-сола буд, мо шинос шудем, як муддате хуб ҳамдигарро шинохтему баъд ман даъват кардем, ки хуб, биё пеши ман, биё, яъне барои чӣ мегӯям, барои оила сохтан. Дуруст гуфтем? Барои оила сохтан ту қатъи занак шинос шудӣ? Бале. Баъд даъват кардем, ки хуб, биё. Хак, зани 40-сола дига, калон. Гуфтем: хай, биё пеши мо, короче, ам хел. Чӣ биё пеши мо? Яъне ки биё ҳаминҷа, хонадор мешем, зиндагӣ обод мекунем, зиндагӣ мекунем, хоб. Дигар ҷо будай го фаҳмон, одамо намефаҳманд. Бале, зан дар Тоҷикистон. Хе, нақл кардем, ё фикр кардем, ки ту худ шоҳ гирифтаю ҳуқуқи вай поймол кардести, ки Не, зан дар Тоҷикистон, дар ин тараф, дар ғарибӣ. Баъд ҳамун зани 40-сола гашт, гуфт, ки мехоҳам бираму очам намемона, гуфт. Ҳаминта ҳайрон шудем, ки тарбияи дуруст буд ва ё ё ки нодуруст буд. Чӣ хели тарбия буд, ки зани 40-сола мега очам намемонад? Тарбияш зур буд, тарбияш бениҳоят зур буд. Барои ҳамин баъд ту чӣ кор кардӣ? Боз ман мебинам, тарбияти чӣ хела. Баъд ҳечи дига, ози бо ягон такофтестем, ки очаш бимонад. Охир баъд ту худу чӣ да қати очаш гап назадӣ? Хай, тасаввур кун, худаш 40 сола хеле фаҳмишу ақл дошта боша, очай вай қатима дига чӣ? Охай, яъне ки вай дар ҳамун хона зиндагӣ мекарда дар қатишон, вай бояд гап зана: ман куҷо мерам. Охай, гап зана, ман нагуфтам гап назана. Вай очам намонда. Қонун очам намонда. Ба ту чӣ кӯшиш кардӣ, ки бимона очаш? Ҳичи. Не, вақте ман ҳамин гапа гуфт, дигар гуфтам, и зани 40-солаи хеле фаҳмишо дошта боша, наомадагиш, ҳамун намондагишон хубтара. Ишкана мегирад. Ман ҳайрон мешавам, ки инами қонун дар бораи масъулияти падару модар ба кати иҷрош мекунӣ, агар ҳамихел сустӣ кунӣ. 40 соларо очаш намемонад, 52 соларо бачаш намемонад. Не, ман худум Ин дафъа ёфти телефони очашам андате. Хоб. Ма кӯшиш мекунам, ки ризошон бикунам, ки биёям. Биёя ё биёян? Биёям. Не, пеши ман очаш, пеши ман наёя, биёя ҳардуш духтараш қати ту беста. Дар бораи тарбия як пешниҳод дорум. Тамошобино меган, ҳамира гап зан то охира. Очаш, очашам хонаи ту биёя, бина, ки духтараш дар кадом шарту шароите, домодаш чӣ хела, бо я ҳафта беста қати, ки бина, ки ту чӣ хел мардаки, ягон ягон карда метавонӣ, наметавонӣ, ҳамин чӣ хели одами бинад, бовариш пурра шава, ба бирава бо обратно ҷои худаш, тарафи мо то нахӯрда. Ана и гапо. Хай, агар ай пули худаш биёям, омодан гира. Саида, гӯш кун, чӣ менависад: давлати мо демократия, аммо то синни 18-солара меравонам барои фарзандша ҷавобгӯ. Хай, аммо ҳозир мо мебинем, фарқаш нест, силсилаҳо модарашона таҳдид мекунанд барои фарзандш. Ана анам Саида дар гапи ту гуфта ҷавоб. Ҳозир, яъне, фарқиш нест. Қонун қонун, не ки қонун ба ҳамон шакли тарбияву менталитети тоҷикии мо мутобиқ нест. Моро қонунҳое мебароранд, ки шумо тоҷикитонро гум куневу анаи қолаби европейский кунед худона. Хуб, як ай қисмати ҳазл гузаштему қисмати ҷиддида бигзарем дар бораи тарбияи фарзанд, яъне тарзи зиндагоние, ки дар Тоҷикистон вуҷуд дорад. Хуб, аксарияти бисёртаруш, яъне ҳами дар ҳами замони ҳозира бигем, вақте ки фарзанде, ки ба балоғат нарасидагӣ, хуб, бигирем, 14-15 сола, чи писар бошад, чи духтар, вақте ки дастрас дорад ба компютеру ба интернет, вале падару модар ай соҳаи компютеру интернет, яъне ки чизе намефаҳманд, бу намебаранд, ки ӯ чие худаш. Хоб, дар ин ҳолат дида мешавад, ки ба ҷое ки падару модар фарзанда тарбия кунанд, фарзанд падару модарро тарбия мекунад. Хелишам дидагӣ ман ва ҳамун донишҳои техникиро. На фақат техники, дига уҷода ҳама чиро метавонанд омӯзонанд. Хуб, дига ҳозир ба ҳамун падару модаро як тавсия метиҳем. Ман ростига, беҳад зарур, вақте ки ба фарзандои ноболиғшон чи аз телефонҳо, чи аз компютеру интернет, ҳамин чизо вақте мехаридорӣ мекунанд ку, пеш аз ҳама барои худшон аввал бихаранд ва худшон омӯзанд ин чиза, баъд аз он ба фарзандошон. Маблағ дошта бошанд, ки аввал худшонда бихаранд, баъд фарзандшонда. Хай, ба маблағ надошта бошанд, фақат ба фарзандшона бихаранд. Ва вақте ки ба фарзандша хариду, худаш тасаввуроте надорад дар соҳаи компютеру интернет. Хоб, вақте ки худаш ки нафаҳма падару модар, ӯ фарзанд дар муддати кӯтоҳ ай рамка берун мебурад, яъне ки дар даруни ҳамун интернет специально бо сайтҳо ваё дорад, ки чӣ хел одаме, ки бекалонтараю, масалан, фаҳмишои хуб надорад, тез аз роҳ бероҳаш мекунад. Ҳай, аку намедонам, вақте ки мехари ҳамои асбоба, ҳамо асбобаи компютера, телефона, чизае, намедонам, ҳамо фурӯшандаро бояд бипурсанд ё ки фурӯшанда бояд бигӯ, ки ҳамеро барои кӣ мехаред. Барои кӯдак бошад, ақаллан ҳаққи таклиф кунад. Барои кӯдак бошад, биёед, ман ограничения монам фалон фалон сайтода, ягон чизода. Охи, гапо дамо нестайда бисёришда. Хаб, бошарам, ягонта ягонташда ки бисёришда нестай ва ин беҳад хатар дорад дар насли наврас. Барои ҳамин падару модар вақте ки нафаҳмид, бест падару модар шубҳа пайдо кард, ки ҳамин фарзандаш дигар сайтҳо дуромадеста, дигар хел шидеста, рафтору кирдору худаш сарфаҳм намеравад, ки падару модар чӣ кор мекунад. Масъулият дар рӯи ҳамин қонун фақат дар падару модар. Таълимоти фарзанда масъул ҳам омӯзгорай, ҳам муаллима, ҳам муассисаи таълимотия ва ҳам давлат. Хезарава пеши омӯзгораш, ки ҳамин хети чота дига чи нестай, мара фаҳмонед, ман намедонам чӣ хел тафтиш кунам телефони ҳамира. Омӯзгор мегам, манам намедонам. Меравам пеши директори мактаб, директори мактаб мегам, манам намедонам. Меравам пеши раиси ҳамун маҳаллаи шаҳршон. Ана вай аниқ бояд як ҳодиса, як кор бояд бикунад. Кумитаи кор бо кумитаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак гуфтаи мақомоту чизо ҳастанд, як бояд курс кунанд, ягон чизамора ёд тиҳанд. Ман ҳамин чизе ки мегӯям, ҳами бисёри гуфтаҳом, яъне ки бо ҳамин чизо вохӯрдагим да. Масалан, баъд ҳамин бисёр падару модаро вақте мегӯяд, ки масалан, ҳамин чиза шуморам биомӯзен, охи ҳамин чизо ки бояд бидонем фарзанди ту дар ин чиз чӣ кор мекунад чи. Ва ё мегӯянд, ки як ҳам хеле фаҳмиш дорам, ки гӯё ки як кӯҳа чапа кардан дар кор барои омӯхтани ӯ, яъне ки ва ё бовар надоранд, ки ҳамун чиза омӯхта мешава, соҳаи компютерия, соҳаи масалан телефонҳои ҳозира замона. Ҳамин чиза бисёрш ку бовар надоранд, ки метавонанд омӯхта, яъне гӯё ки наметавонанд ва ё ҳеҷ чиза намешидани корай дар назаршон, яъне. Оҳиста оҳиста ёд метиҳӣ, оҳиста оҳиста курс кардан дар кор. Телефона чӣ хел мекушоӣ, чӣ хел история телефона тафтиш мекунӣ, тамом. Ё ки история илми браузерда. Ӯ барои одами медонистагӣ осонай гуфтанаш ва ё ҳаракат намекунанд, ки ҳамн чиза биомӯзанд, барои ки дар назарашон даҳшат чиз медоранд. Анами мумкин аввали баромадату набудӣ. Барои ҳамин моддаи 90-уми кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ як бори дига водор мекунад, ки худшон ҳаракат мекунанд. Ай се то панҷ нишондиҳанда як бор ҷаримашон кунанд, баъд мефаҳманд, ки о дафтарои кӯдака санҷидан дар кора, ки чӣ мехонад. Ира дидан дар кор, ки куҷо мерава, шаво гум мешавад. Ира дидан дар кор, ки шабу рӯз дасташ телефона, хел чӣ кор кардеса, гиҷо медрояи. Ана баъд маҷбур мешаванд. Ҳозир Александра салом алейк мегем. Омадем. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ман ба ҳамин бародар гуфтаниям, ки бародар, дар иҷа падару модар гунаҳгор нест, дар иҷа гунаҳгор общество. Мисол, ҳамин синф медроӣ, 10-та камбағал боша, агар 10-ти дигаш бояй, туғрими, ҳар яке вай телефоно қати мегарданд. Муаллим даже ки метарса айвай талабаҳо ки як гап гуфтанда. Мо вақте ки Союзда мехондем, даже вай муаллим набоша, медидем, ки михе формаш муаллимда монанда, мегурехтем ай муаллим, ки ҳозир мо даста меғалтем, пагоҳ дар вақти дарс моро ҷазо метиҳад. Ҳозир наоборот, муаллим аз талаба мегурезад, муаллим аз талаба мегурезад, барои чи муаллим камбағалай, талаба бояй. Хусусан ман муаллимеро вохӯрдагиам дами Русия, ки пединститути Россияро тамом кардагӣ буд, пединститути Саратова. Ман вақте студент будам, дар ҳамон вақтҳо мешинохтам. Гуфт, ман мерам ватанда, кор мекунам. Муҳоҷират омад. Ман гуфтам, ҳа, чо кард? Гуфту, чо кард? Гуфтум, омад дигашти, медонӣ, мега, чӣ мега, муаллимӣ кор кардум, мега, як рӯз як талаба тарафи ман гашт, гуфт: «Муаллим, чӣ ту пат-пат кардисти? Мерам, падарма гав мезанам, пустак таланка мегардонам». Ман шокум омад. Пеш участковый рафтам, мега, наоборот, маро гунаҳгор карданд. Мактаби 61 буд чӣ, Тоҷикистонда, Душанбеда? Не, мактаби, ба фикрам, Фрунзенский районда. Фрунзенский район, пеши ОВД Фрунзенский район, дурам нест политехника. Да ҳамунҷо кор кардагиам. Ман, рости гап, номерошо намедонам. Ман кӯдаким омадагим Россия, вай 17 сола будам, Россия омадагим. Ман рақамошро намедонам. Ани хеле гап мезанад. Вақте ки мо кӯдак будем, мактабхон будем, моро падару модаронмо метарсонданд, ки гапа гӯш накардӣ, пеши муаллимут мебарӣ. Ҳозир чӣ? Муаллима ки поддержка мекунад? Ки дасти муаллима мегирад? Муаллима, наоборот, гунаҳгор мекунад. Ва чӣ хел тарбиятия? Муаллим дасти як телефони кнопочный дора ва талабаш меояд, дасти айфонай. Ваям мебинам, мега, ки оҳо, вай айфон дора, манам хар, мега. Падару модаршон маҷбур. Ойликшонро баланд кунанд, имтиёзошон тиан муаллиморо. Мегам, марам хар, мегам, хеле телефон падару модарша. Бародар Александр, пеши гаптонда бахшиш, хариданаш ягон зарар надорад, харидан гиранд, вале пеш ай харидан падару модар худошон ҳамин соҳаи техникаи асри 21-а биомӯзанд охе. О бародар, охи вай ҳамун қариб 2-3 моҳ пул ҷамъ мекунад, ки ҳамун бачааш як телефон хара. Вай дигар қуввате надорад, ки барои худаш хариданда, маҷбур, ки бачааш хара. Вай ина маоши ҳамин мегирифтагӣ, ҳамин Тоҷикистон, ҳамин потолок боша агар, 1200. Хуб, бинем, бародари азиз, бинем, маошу потолокиш як тараф. Ман бо мегӯм, ки ман фақат чизои дидагима гап мезанам. Ман бисёр оилаҳоро медонам, ки хела сумдоранд, хела дорандаанд, вале падару модаро ҳамун сарфаҳми ҳамин техникаҳоро намераванд, вале пул доранд, барои харидан мушкилӣ нест, сарфаҳм намераванд. Ман гапи ман дар ин ҷа буд, дар пул надоштану доштанаш не. Баъд дар бораи мактаб гуфтем. Ман худам, рости гап, дар аз соли 2007 то 2017, 10 сол дар мактаби миёна ба ҳайси муаллим не, ягон чи не, ман студияи видео, студияи худма доштум, яъне дар дохили мактаб ҳамқа ки ҷо гирифта будам, вале ҳар рӯз корум бо муаллимо, бо талабо гуфтугӯ, ҳамин суҳбат мекардам ва ҳамаша медонам. И мактаби ҳозираи Тоҷикистон мактаб не, як ҷои беҳад вайрона ҷоа. Дар бораи мактаб даҳани маро накунед, ки сирои муаллиморо ҳозир бигӯм, агар бовар кунед. Бо яке дигаша гап мезанам. Ман худам дар ҳамин ночной клуби Россия, дар Москва, метро Маринада администрация кор мекунам. Кадоме ки меоя, мисол, ҷавонай, паспорта нишон те, чандсолаи, 18-солаи, до свидания. Дар Тоҷикистон ҳозир дуро ночной клуб 14-соларо меёвӣ, чӣ кор мекунад вай кӯдак 14-сола ночной клубда? Хуб, биён, як кори як муаллима мегӯм, баъд бо суҳбата шумо давом диҳем, агар иҷозат бошад. Майла, майла, гӯштон дода. Муаллими ҷавон дар ҳамон мактабе, ки ман будам, муаллими ҷавон, яъне ки бо ман ҳама гапоша мегуфт. Баъд як рӯз меоя, мега, ки Маҷид, дирӯз, мега, медонӣ чӣ кор шид? Мегӯм, чӣ? Мега, ки бо ду талабаи синфи 11, талабаҳои худаш, муаллим бо ду талабаи синфи 11 аз ҷои як духтара мебаранд, бо ҳамунам дар ягон квартира ё ягон гостиница, ягон хонаи ҳалол да не, дар як подвал, мегӯяд, то саҳара нӯш арақ нӯшидему ҳамун духтар қатӣ, яъне, бозӣ кардем. Тасаввур кунед, муаллим бо ду талабаш, се нафар, як духтара то саҳара бозӣ кардем. Анаки тасаввур кунед, ки аз талабаҳои ӯ мактаб чӣ хел инсонҳо ба воя мерасад. Конечно, чӣ хел, барое ки ҳозир мумкин Тоҷикистонда боша, намедонам, это несовершеннолетний, полиция по несовершеннолетних боша, набоша, намедонам, рости гап. Аввал як участковый да чор панҷ қишлоқ буд. Аввал участковый медромад қишлоқ, халқ талқакаф мешуд, ки барои чӣ омадӣ. Ҳозир опергруппаро роҳӣ кун, ҳичка наметарса, ҳичка наметарса, барое ки медонанд, сума мети, ҷонат халоса. Ҳамин хеле гапоя. Анаку гапотон рост. Анаку диққат кунед, бо як номувофиқии ҳамин қонун дар бораи масъулияти падару модар. Моддаи 8 аллакай гуфтам дар бораи кӯдакои паспортдор Россия мумкин ашон рафтан, не ки дискотека рафтан мумкин нест ашон рӯи қонун. Гуфтем дар бораи истифодаи телефонҳои мобилӣ, ки ҳозир ҳамирам рафтеса ҳамин баҳс. Мон ҳозир ҳамира ман нодуруст меҳисобам. Бо як шарту шароити дигар, як уҳдадорие ки қонун дар падару модар бор кардага, моддаи 8 оварда шудага, ки падару модар уҳдадоранд, ки иштироки фарзандро дар фаъолияти иттиҳодиҳои динӣ ва истиснои фарзандоне, ки ба таври расмӣ дар муассисаҳои динӣ ба таълим фаро гирифта шуданд, иҷозат надиҳанд. Ҳамина чӣ хел фаҳмидед шумо? Чӣ гуфтагия дар ҳаминҷа? Иштироки фарзандро дар фаъолияти иттиҳодиҳои динӣ ба истиснои фарзандоне, ки ба таври расмӣ дар муассисаҳои динӣ ба таълим фаро гирифта шуданд, иҷозат надиҳанд. Яъне ки қонун мегӯяд, ки фарзандро, яъне одамои то 18 солара падару модар иҷозат надиҳанд, ки ягон маросими динида иштирок кунанд. Фаъолияти иттиҳоди динӣ, яъне ҳамин мачитоя, яъне ки чиз накунанд, намоз нахонанд, рӯзагиришана ки намедонам. Ин кори бисёр хато. Ҳамин мачид тарбия мекунад, камтар айроҳ айроҳ айроҳи бераҳа мегузарон. Рости гап, забони тоҷикӣ бисёр. Ғайриқонунӣ. Ҳамин яке ҳуқуқи кӯдак дар конвенсияи худи ҳуқуқи кӯдак, дар як барнома доштем мо пеш аз ин дар бораи ҳуқуқҳои кӯдак, дар ҳамин қонун дар бораи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нависагӣ шуда, ки кӯдак ҳуқуқҳо дорад ва яке аз ҳуқуқаш озодона ифода кардани фикри худаш, пайравӣ кардан ба ягон идеяву дину ҳамин хел, ҳамин хел. Агар яхе гирем, ҳамин динам идеяе. Барои чӣ дар иҷа мумкин неста, ки бача дар ягон фаъолияти иттиҳодиҳои динӣ, ҳамин хел тов шудагианда фаъолияти иттиҳодиҳои динӣ ва ҳар одамое, ки расман дар ҷое мехонданд? Баъд дар давомаш нагуфтагие, ки масалан, агар ки рафт уҷа, чӣ зарар дорад? Зарарашо нагуфт. Не, охи, дар инҷа мегуфтак ба мегуфт, ки барои чи мардаки 20 солара кӯдак нависанд ино, барои чӣ телефон зарар дошта барои талаба? Оё намешавад талабаро бигӣ, ки чи дарс сар шид, телефонотонро бикушед? Оё 10 бор бигӣ, талаба ақлиш намегирад, ки о, дарс сар шид, телефонам мекушем, баъди дарс бо дар коридор гиронаш мекунем? Чӣ зарар дорад телефон, вақте ки шумо худтон дарс дода наметавонед? Шумо наметавонед талабаро ҷалб кунед, ки дарси шуморо бихонад. Айби телефон шуда? Бародари ҷан. Мардум бовар, мардум бовар намекунад дар сиёсати шумову дар гапҳои шумо. Шумо айба дар чӣ медонед? Дар дини ислом. Барои чӣ? Барои ки идеологияи моро қабул надоранд. Надоранд. Идеологияи дини исломо қабул доранд. Барои ҳамин чӣ кор кардан? Кор решакан мекунем. Ҳамон вақте ки инсон ташаккул меёбад, психика, психологияш, ай ҳамуҷа ҳамаша плотинаш мезанем, динда вообще наё. Ҳамин касе ҳозир ҳаста 20 солаву 30 сола, ҳамин охирон одамои диндор шаванд, идеологияи давлати моро бигиранд, лекин идеологияи дигара қабул накунанд. Ман ҳаминро мегӯям, ки динам идеология, идеологияи дини ислом ном дорад, дигар идеология баъд. Ҳамина ман фикр мекунам. Барои ҳамин ҳамин хел маҳдудиятҳо ҳастанд, ки ғайриқонунӣ аст. Гап зани, Маҷиди Александр, ба навбат шумо да. Хоб, бибин, агар 17 сола вақти масҷид меравад, чӣ зараро дорад? Мисоли гап, фарз кардем, ки 10та зарар дорад, фарз кардем. Барои 19 солаву 20 сола ӯ зараро таъсир намекарда, ки ваюда мумкин буда рафтану? Масалан, 17 солада мумкин нест, 21 солада мумкин аст. Охи, ман ҳамина ҳайронам, чӣ да? Масалан, мисол, агар зарарам ки дошта боша ҳаму 17 солада, пас дар ҳаму 21 солашам ки зарар мекунанд, чӣ маънӣ дорад? Инами рӯз, мисол, охирон рӯзи 19 солагии мана мегем, охирон рӯзи 19 солагии ман, пагаҳ ман 20 сола мешавам. Ҳозир ма дар намоз масҷид рафтан зарар дорад, пагаҳ ма барам, зарар надорад. Ӯ чӣ тағйир ёфт дар як рӯз дамад? Дар шаклум шохум биромад, гӯшом дуроз шид, дум бировардум, ё ки парвозкуниро ёд гирифтума, ё ки дигар. Ё фарз кардем, калонтарш масҷид рафт, омад. Чоп дига шид, тамома дига хеле қабул мекунам гапи муллора. Баъд ҳамун намонанам, ки охи ҳамун падару бародараш, ки бузурган, рафтан масҷид, омадан, чизи дар кор буд, дар хонаш метавона фарзандша фаҳмонда. Охи, яъне ки манкунира ман ҳичи намебинам дар ягон. Бемаъне, охи, бемаъне. Маънӣ надорад. Ҳамин просто давлати моро як давлати маҳдудкунанда ҳуқуқҳои инсон мекунад. Ман мехезам, мегӯям, ки барои чи ҳар сол департаменти Америка гузориш метиҳад, дар гузоришш мегӯяд, ки Тоҷикистон ҳама охирона, аввал Мозамбика, Нигерия ва Тоҷикистон поён. Ман бовар ку, ба ҷои ҳамин ҳукумат бошем, ҳозир иҷозат медиҳем, ки то кӯдаки гаҳворатона масҷид баред, чун уже дига муллоҳои худшона мондагиан, дига ҳеҷ зарар надорад. Ҳо, муллоҳои худтона ҳам чизе ки форатонро гуфтан мегирад, бо чӣ метарсӣ? Ҳамуҷо бурдан гири диалогатона. Ба ҷои амри маъруф дидем ку, чӣ хел дар бораи Садриддини, Муҳаммад Иқболи Садриддин фақат гап мезадем. Ё ҳамун пуле, ки дар Иззат ҳамона расход кардан, бурданаш, ҳамонро дар дасташ медодам, мегуфтанд, дар муҳоҷиро айноми мо бите, ҳам обрӯшон баланд мешид, ки бовар кун, дига ҳамун Иззат ҳамонам ҳақоратшон намекарду, мардумам нақдшон медиди. Намедонам, куҷо рафтестан, чикор. Охи не, ҳамихе фикр мекунӣ, ки бовар ки одам бошанд, ҳамуно калашон кор мекарда бошад, ё ки як кас ҳамин кора кардеса, ё ки чанд кас. Ирӯз иш и кора мекунад, пага дига одамаш меяд, кори хича мекунад, пага дига сеюм одамаш меяд, бо ита товуш метиҳад. Намефаҳми инора. Бале, воқеан ҳайрон мешавад. Хай, кани фикри Александракора гӯш кунед дар ин бора, дар борае ки иштирок дар мачитҳо, дар маросимҳои динӣ мумкин нест ва падару модар бояд ҳаминро назорат кунанд, агар назорат накунанд, ҷазошон метиҳанд. И фақат и закон фақат дар Тоҷикистон, дар дигар давлатҳо нестай, дар дигар давлатҳо. Ҳайроно, як секунд гаптар мебирам. Баъдам ҳайроно, ки барои чи Тоҷикистон қонун баровардае, ки як бори дигар падару модара дар сараш таъқид мекунад, тук тук мезанад, ки ту вазифа дорӣ, ки кӯдаку чудакта, фарзандота нигаҳбин кунӣ. Охир падару модар, ба фикрам, беҳамира медонад, ки бояд вазифа дорад, шарт нест ку. Барои чӣ кардагиям ира? Барои чӣ кардагиям, ки давлат тарс мехӯрдагия, давлат уже тарс хӯрдагия, ҳама ҷои общественный, барое ки дар уҷа ҷои майнӯшӣ неста, рақсбозӣ неста, одамо уже гап мезананд дар уҷа байни якдигар, трезвый головой, мефаҳмӣ? Барое ки якҷоя ҷамъ нашаванд, якҷоя ҷамъ нашаванд, ягон хел гап назананд, барои аввал мумкин неста. Уда чи ки мона чор-панҷ мусафеде, ки ирӯз пага путёвкаш получать мекунаю, рава уҷа, бо да ҳамҷа мусафедои худшон шиштагиянд, бо да ҳамҷа мусафедои худшон шиштагиянд. И идеология дебилизм. Идеология дебилизм. Ҳа, мана бине, бо як мисол дига меорумтон. Ҳамун моддаи 8 бо дар бораи ӯҳдадориҳои падару модар мегӯяд. Чӣ мегӯяд? Барои фарзанди то 20-сола истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ, аз он ҷумла пива, воситаи нашъадор ва моддаҳои психотропӣ, маҳсулоти тамоку, аз он ҷумла нос, ва маводи сахттаъсирро манъ намояд. Қисман ман ризоем. Ҳо, воситаи нашъадор, моддаҳои психотропӣ манъ намояд, маводи сахттаъсирро манъ намояд. Акн носу тамокуро намеша манъ карда, истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ ва пиваро барои бачаи то 20-сола падару модар бояд манъ намояд. Мебахшед, охи бас, чӣ да шумо дар қонунотон менависед, ки одам аз 18-солагиш мустақил аст? Вақте ки мустақил шид, аз 18-солагӣ пива мехӯра, вай арақ мехӯра, ликёр мехӯра, чӣ мехӯра, нос мекаша, сигарет мекаша, ин ӯҳдадорӣ дар ихтиёри худ шад. Дар инҷа наметавонад падару модар манъ намояд. Дар инҷа манъ кардани падару модар ба ягон амал ба шахсе, ки ба ваколат расида, ҳуқуқҳои кӯдака, кӯдакам не, аллакай одами мустақила, ҳуқуқоша вайрон кардеста. Қонун гуфтеста, ки шумо ҳуқуқи ҳамин инсонро вайрон кунед. Падару модарро вазифадор мекунад, ки шумо бояд ҳуқуқи ҳамин кӯдака барои интихоб, барои нӯшидани ягон чиз бояд вайрон бикунед. Ихе набояд бошад. Вақте ки одам ба 18-солагӣ ки расид, вай мустақил аст. Вай метавонад, ки пива мехӯрад, нос мекаша, сигарет мекашад, ихтиёрдории худша. Шумо фақат метавонед тавсия тиеша, ки нағз нест, не ки манъ кунам, ғайриқонунӣ. Не, барои чӣ набошам, клубода разрешение метиҳанд ромаданда ё клубода, ночной клубода, мисол, ай 15 сола то выше касе фора дуроя, магазинода мефурӯшанд, набошам, магазинодам нафурӯшем спиртное то 20 солара, ман кинем, гӯем, ки фурӯхтан мумкин нест, штраф месупорем, ҷарима месупорем. Ина Россияда қапан агар, 150 000 штраф. Не, Тоҷикистонам ҳамин хеле мумкин нест ба ноболиғо фурӯхтан. Ба ноболиғо мумкин нест, не ки вақте ки ту ба балоғат мерасӣ, 18, мумкин аст то фурӯхтан. Вай ноболиғ гуфтагӣ неста, ки мисол, аз чанд сола то чанд сола? Вай гуфтагӣ то 18. То 18. Барои чӣ набошам, ай 18 то 20 мумкин набуда нӯшидан? Ана ҳаминро ман нишон додестам, ки ҳамин қонун худаш дар моддаи чорумуш гуфтагие, ки кӯдак ин шахсе, ки то синни 18 нарасидагии кӯдак аст. Қонунам дар ҳамин категория, дар ҳамин рамка дахл дорад, то ҳаждаҳора. Падару модар то 18 сола шидани кӯдака шумо вазифадоре, ки анихе тарбияш кунед, анихе тарбияш кунед, ана чизоро назорат кунед. Баъди 18 одам мустақил мешавад. И дар кодекси гражданӣ оварда шидагие, ки одам мустақил мешавад. Баъди 18 одам бе ягон доверенности отаву очааш ҳақ дорад, ки билет гираву биравад Аляска. Не ки иҷозат надорад, ки ай кӯча бигзара, букмекерский контора бирава, ставка кунад Барселона Ливерпулда. Чида ҳайрон меши? Аляска 2000 километр, 4000 километр мумкин ай раҳ гузаштан мумкин нест. Ҳамин қонунҳои Тоҷикистонда нигоҳ мекунӣ, иш ба иш пешповӣ метешад, иш ба иш пешповӣ метиҳад. Иҷа закон ихела, иҷара бо мегирем, ихе кидагия. Ман ҳайрон, чӣ закона? Фирӯз як гапи зур нависта: закон бемаъне. Закон умуман, ин законро ман фикр мекунам, лозим нест, зря қабул кардагиам, ягон фоида надорад, баръакс, маҳдудкунандаи ҳуқуқҳои дигари одамо ҳаст, алалхис ҳамин кӯдако. Фирӯз нависад: ака, барои чи Америка ё давлатҳои Европа медонанд, ки дар Тоҷикистон ҳуқуқи шаҳрвандонро поймол аст, ҳама онро дониста боз помӯш мерасонанд ва пул медиҳанд? Ӯ пулҳо куҷо мера? Ҳукумат отчёт намедиҳад. Намешавад, ки санксия кунанд ӯ давлатҳо? Мешавад санксия кунанд ӯ давлатҳо. Якумуш, ки ман фикр намекунам, ки Тоҷикистон отчёт наметиҳад. Отчёт метиҳад, не ки Тоҷикистон отчёта да шаҳрвандош наметиҳад, дамо наметиҳад, ва байни худшон отчёт месупоранд, менависанд. Баъдиш ҳамея, ки на Америка, на Европаш тафтишам намекунад. Як рӯйхат мебарад, ки мо чор семинар кардем, 20-та тренинг кардем. Бовар мекунед, як хел вақто ки ман ҳамин сарлавҳаи проектое, ки Тоҷикистон ё ки ягон ташкилот дар ҳамин давлатҳои хориҷӣ навистай барои пул гирифтан, 500 000 миллион, 1,5 миллион, чандсад миллион дига мехонӣ ку, ҳайрон мешӣ, ки нахо барои ҳамина маблағ ҷудо кунад. Ҳамин хел ман хулоса мебурам, ки фақат пулшувия дар ҳамин ҷа, чи аз тарафи Америка, чи тарафи Европа, фарқаш нест. Дар Тоҷикистон метиҳад, дар Туркманистон метиҳад, дар ягон давлати дигар. Мақсад ҳамин, ки мо додем, рафт. Намедонам, бояд чӣ хел байни чон доду гирифт дорад. Шояд ранги ҳамин банкҳои Тоҷикистон, вақте ки мери қарз мегирӣ, шапкаша мегира бо давлат. Ягон чиз маълум нест, назорат нест. Ҳола метиҳам, метиҳам барои рушди демократияву тағйироти реформаи политсияву милитсияву ҳоказо ҳоказо. Дар Тоҷикистон тағйирот нест, яки ягон санксия намекунад. Агар дар ҳақиқат ҳамон намояндаҳои давлатҳои аврупоиву ташкилотҳое, ки маблағ метиҳанд, ба ҳамин қадамшон, дар ҳамин роҳшон устувор бибуданд, ки ҳо, мо мехоҳем, ки ягон арзишҳои демократӣ дар Тоҷикистон равнақ ёбад, ва ё бояд ҳамин крани, ки додани маблағу пула хӯрондани мақомдоронро маҳкам мекарданд. Лекин намекунанд. Барои чӣ намекунанд, ман намедонам. Ҷиди ягона чиз аст, ки манфиатдор нестанд, манфиатдор нестанд. Ва умуман Тоҷикистонам ягон давлате нест, ки ба ғайр аз ҳамон чор панҷ мутахассис ягон каси дигар шиносашон. Ҳозир ҳамин кӯчаи мо буроем, пурсем, ки где есть Таджикистан, пан, прошу, пан мега, ки Не розуміємо, о чим мовиш, де є Таджикистан, курва, Бог його знає. Ол Ҷамшед, ҳамин қонунҳое ки хондасти, ҳамин барои Тоҷикистон, ҳамин барои ҳамин 2021 навишта шудагия. Қонун 2011 сол қабул шудагия, бо 2016 сол гуфтанша ки камтар безебай, биё суперуш мекунем. Версияи нав шуд, 2016 сол қабул кардем, ба забони шумо гуфтам. Тағйироту иловаш даровардагия 2016 сол. Ва ту ҳамура хондасти? Ҳамура ман гуфтестам, дар шумо таҳлил дорум ки шумо чӣ ҳуқуқ доред барои фарзандотон. Ва гуфтам иҷро нак ранге ки ягон вай сиёҳнавис мешава ко, дафтар дорем дар мактаб, ята сиёҳнавис дорем, гӯё ки ҳамун қонуна сиёҳнависш дастида ғалтида боша. Сиёҳнавис Эмомалӣ Раҳмонов имзо мекунад, имзо Эмомалӣ Раҳмонов ай дарҷа. Сиёҳнависи ҳамура хондести. Вай меоранд, мегӯянд ҳамира имзо кардан накун, як пачка документ меоранд, имзо ку, ҳама вай мегирад, мехонад, хай бовар мекунад ки кумитаи қонунбарорӣ, намун Маҷлиси Олия, Маҷлиси Миллия дида биромада. Охайра бин, одами шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистона ҳуқуқоша вайрон кардистиян, бо дар қонун навистиян ки агар шумо ҳуқуқҳои ҳамиро вайрон накунед, мо шуморо 300 сомонӣ штрафтон мекунем. Тавба кардем, ира бин, охи ҳамин хел фаҳмида мешавад. Ҳозир агар фарз кардем, Ҷамшед, қонуни масалан Олмон, як мамлакати тараққиёфта, хоб, ҳамун қонуна чӣ хеле ҳаст, ҳамун хел барам ба Тоҷикистонам, ки айрӯи анамин қонун, яъне ки давоми зиндагӣ бояд бирава. Ба фикри ту тарбия дигар мешава, мактабо дигар мешава, ягон дигаргунӣ мешава? Шояд, шояд. Ё Тоҷикистон аллакай хуншон вайрон шудага, хуншона бояд? Не, не, бовар кун, Тоҷикистон да ман фикр мекунам, даврае ки мо мехондем, ман даже намедонам ай кадом сол, ма бигӯм кадом давра мехондем. Ман ду давра хондагим ки дар Тоҷикистон. Аввал хондум дар Тоҷикистон, баъд дар Тоҷикистон дар дигар ҷо хондум, бо омадам хондум дар Тоҷикистон. Алқисса, ҳамон қисмати дуюме ки ман хондум Тоҷикистон, баъди 3-4 соли омадани ман Тоҷикистон ҷанг сар шид, дига ҳеч ка намехонд, умуман ҳеч ка хондан дӯстам намедид ва одоб бениҳоят ганда буд баъди ҷанго. Ана ҳозир ман фикр мекунам, не, хондан мардум дӯст медорад, хондан дар шавқ доранд. Гап дар ҳамун системашона, дар система ки якум худи оилӣ ки ҳамин маълиморо баланд бардоштанд дар кор. Маълим фикри вай дар набошад ки кай худо баҳор мешида бошаву ман бирам Россия як забор бикунам ё ки як Ва як савол дар бораи ҳамин қонунгузорӣ. Маълима. Як саволи ҷолиб, яъне бибин, дар масалан соҳаи ҳофизо бигирем, агар масалан як ҳофизе ки аз Украина бигирем, як авторский суруд тайёр кардага, суруди худаш масалан ҳамаш қонуну қоидавӣ, ва аз Ӯзбекистон як ҳофизи дигар ҳамун суруда напурсида мегираву мехона, яъне ки баъд судкашиву кашокашӣ мешавад. Авторский право. Бале, агар қонуна бигирем, ҳамин хел дуздида шава, яъне ирам ҳам хела ё ки масалан бигирем қонуни як мамлакати дигара, чӣ хел аст, ҳам хел бигирӣ, дар мамлакати худат истифода барӣ, ба сарта меоянд ки ту қонуни моро гирифтӣ гуфта ё ки? Вай камтар не, ҳеҷ намегӯяд. Россия Тоҷикистона чӣ гуфта? Ҳеҷ нагуфта ки қадар қонунро мо гирифтем. Номери қонун дига мешавад, ҳатто пеш мера, қафо мера, ҳатто добавить мешавад. Яъне аз кадом мамлакате кадом қонунша бигирӣ, гирифтан мегирӣ? Қонун гирифтан бигир, вай авторский право дар қонун нест. Авторский право дар ягон асаре ҳаст ки шахси инфиродӣ ё ки ягон гурӯҳи ҳамун Фаҳмидам, ки яъне ки иҷозат ҳаст. И хеле чиз накун ки Тоҷикистон тамоман беқонун мемонад. Ҳама қонунро мегиранд. Қонун дар бораи масъулияти падару модар, ҳамин қонуне ки ҳозир баррасӣ кардистем, ман фикр мекунам, ягон давлати дига нест. Агар хай ягон давлате ки бе интернет боша ки мо натонистем ёфта. Дар ҳамуҷа боша мумкин, лекин дар ягон давлате ки қарибии модат нест. Яъне қонуни Олмон дар Тоҷикистон бошад, дигаргун мешавад, тоҷико? Нусрат Алиев гуфтааст ки ассалому алайкум, бародари Ҷамшед, як ҳафтада як бор ё ду бор барномаи ҳуқуқ ва инсон, яъне қонун барнома кунед. Ман ӯ ҳафта кам кардам барнома. Ният ҳаст ки ҳар рӯза ақаллан гап занем, ба ғайр аз рӯзҳои душанбе. Ин ҳам вобаста аз вай аст ки то кадом дараҷа ман машғул набошам. Агар метавонам дар ҳамин чиз барномаҳо ташкил карда гирам. Подписаться куниву лайк монданро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Анаку ман боз мегузарам ба ҳамон қонун, чунки бениҳоят ҳам уҳдадориҳои падару модар дар тарбияи фарзанд барои ман аҷиб аст. Дар ҳамин чизҳо чанд нуқтае ки ман гуфтам, нӯшидани сигорро назорат кунанд бояд, кашидани нос то 20 сола, мисол, марказҳои дилхушӣ наравад, дар кӯча бе одами аз 14 сола боло нагарданд. Ва яке аз дигараше ки ба манам ҳайрон мешавам ки чӣ зарар доштааст ки инро қонунгузор манъ мекунад, ин мебошад ки падару модар вазифа уҳдадоранд ки истифодаи ҷавоҳирот, зару зевар, дигар ашёи қиматбаҳо ба истиснои як ҷуфт гӯшвор барои духтаронро аз тарафи фарзанд дар муассисаҳои таълимӣ ва холкӯбиро барои фарзанд манъ намоянд. Холкӯбиро ман нафаҳмидам, чи татуировка бошад. Холкӯбӣ татуировка. Мана, яъне ки агар боз қонунро як назар кунем, мегӯяд ки истифодаи зару зевар ба ғайр аз як ҷуфт гӯшвор барои духтарон, мисол, манъ аст. Чала барои чӣ манъ будааст? Чӣ зарар мерасонидааст чала, як чала дар дасти духтар ё ки якчалагӣ дар ҳар ду дасташ чӣ зарар мерасонидааст? Навишта шудагӣ нест. Майлаш, хайр, нанавистед. Оё ҳамин ягон асос дорад? Бале. Фақат ба духтаро иҷоза дода шудааст, ба мард умуман истифодаи ҷавоҳирот, зару зевар, дигар ашёи қиматбаҳо. Ашёи қиматбаҳо мумкин, намедонам, соати Ролекс ҳам ашёи қиматбаҳо ҳисоб мешавад? Яъне Ролекс ба талабаи синфи 11 мумкин нест гирифта дар дарс гаштан, истифода бурдан. Агар холкӯбӣ дар пушташ бошад, дар миёнаш бошад ки вай ҳеҷ кас набинад, ин чӣ зарар дорад барои тарбияи фарзанд? Холкӯбӣ чӣ зарар мерасонад барои донишомӯзии кӯдак? Мана ҳамин, бовар кунед, ҳайрон мешавам да қонунҳои бемаъне, қонунҳое ки умуман ман фикр мекунам лозим нест. Хай, дигар уҳдадориҳо ба монанди ба шикастани панҷара, санги болои қабрҳо, ҳайкалҳо, нимпайкарҳо ва дигар ороишоте ки дар оромгоҳҳо ва ҷойҳои таърихию фарҳангӣ мавҷуданд ва таҳриб кардани онҳо аз тарафи фарзанд роҳ надиҳанд. Хай, инҳо маълум, ин маълум ки нигоҳ кунед ки ягон чизо вайрон накунанд, нашикананд, дастрасӣ ба маводҳои сӯзандаву тарканда надошта бошанд, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, мисол, ифлосӣ накунанд, дағалӣ накунанд, роҳҳоро вайрон накунанд, ина мефаҳмам. Леки ба мачид нараванд, як чала дар дасташ нагирад, дар миёнаш ё ки дар ҳам думбаяш вай накунад, татуировка назанад, ин ҳайрон. Телефон дар дасташ набошад дар вақти мактаб. Шумо мактаб, мисоли оддӣ, шумо ина муассисаҳои таълимӣ, фарзанд дар дохили мактаб, оиди саломативу бехатарии ӯ, ҳаёти ӯ дар уҳдаи шумо ҳаст. Вақте ки аз мактаб мебарояд ва то хонааш меравад, баъзе ҷоҳо мо медонем, километр мераванд, деҳот қатӣ мераванд, кӯҳҳо қативу даштҳо қатӣ мераванд, баъзе одамо автобус қатӣ мераванд чанд истгоҳ то хонаашон. Дар ҳамин ҳолат, вақте ки кӯдак телефон надорад, Яъне ки дар буду боши ӯ, дар маҳалле ки айни ҳол дар куҷо ҳаст, нисбати чӣ ҳодиса рух додааст, ягон кас тасаввурот надорад. Яъне ки дидаву дониста маҳрум кардани падару модари кӯдакро аз доштани иттилооту хабаре ки фарзандшон дар кадом ҳол аст, дар куҷо аст, шумо бо қонун маҳдуд мекунед ва боз ҳаминро қонунӣ ҳисоб мекунед. Ман инро қонунӣ ҳисоб намекунам. Ҳамон муқаррароте ки чандташа ман номбар кардам, ман фикр мекунам, ки ин муқаррароти ғайриқонунӣ ҳастанд дар қонун дар бораи масъулияти падару модар ва ҳуқуқҳои шаҳрвандро вайрон мекунанд, ҳуқуқҳои шаҳрванде ки аллакай ба балоғат расидааст ва ҳуқуқҳои кӯдакро низ. Ёруф, ҳамун телефон дар дасти ноболиғ фақат дар мактаб мумкин аст ё ки тамоман мумкин аст? Бо худ овардан ва истифодаи телефони мобилиро манъ намояд. Дидагӣ нест ягон ҷода, ки видео ҳаст ҳатто, ки дар дохили мактаб медароянд, охранники мактаб телефоношона мекобад? Не, ман саволи ман ин буд, ки ғайри мактаб мумкин аст дар ноболиғ телефон гардондан? Ғайри мактаб мумкин не, ки дар инҷа нависагӣ, ки ба фарзандони то синни мактабӣ ва фарзандони дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, ибтидоӣ, касбӣ, миёнаӣ новобаста ба шакли таҳсилоти таҳсил мекунанд ба худ овардан, яъне ки ба мактаб овардан ино дар назар доранд. Ҳозирашда ба мактаб овардан ва истифода дар даруни мактаб манъ аст. Яъне ки бо худ ки наорад, то омадан то ҳамин мактаб телефон дар дасти ин нест, яъне ки бе телефон омад ва баъд бе телефон хонаш равад. Дар ҳамин маврид дуздиданша, дар ҳамин маврид молаша дуздидан, дар ҳамин маврид ягон ҳолат шуд қатӣ, дар ҳамин маврид мошин зад кӯдака, кӣ хабардор мекунад падару модарша? Кӣ хабардор мекунад мактаба? Ягон кас. Падару модар аз хабардор шудан оиди вазъи фарзандаш, ҳолати фарзандаш қонунан манъ шудагия, маҳдуд шудагия. Хуб, чӣ хеле қонунан? Ҳамин қонун туғрия? Боз ма гуфтам, шумо бояд ҳамин муаллимро дар назар дорем, муассисаҳои давлати таълимиро дар назар дорем, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дорем. Шумо бояд ҳамин хел шароит фароҳам оваред, ки барои талаба интересный боша ҳамун дарси шумо. Ин хел не, ки як кас чинаду овози паст гап занад, ки одама хоб барад. Барномаҳои дарситонро шавқовар кунед, ягон кас телефонро намегирад дар вақти дарс. Марҳамат, Александр. Бародар Ҷамшед, хайна шумо гӯш кунед, ҳозир ман гапҳои шуморо гӯш кардам. Як синда дар Тоҷикистон ай ҳама кам талаба бошад 25та, як соат дарси 45 дақиқа. Вай муаллим кадом вай талаба қатӣ гап зана, кадом вай дафтарои вай талабара мисол тафтиш куна, проверка куна? Албат, охи қатӣ 10таш мисол кору борша бара, 15ти дигариш телефоноша мерора, зиқ мешаванд. Агар мебунанд, ки ҳо мисол 20, аз 20 талаба зиёд дар кор нест дар як син, мисол мешт ин кора. Ва тафтиш накунад дар дарс, дар вақти дарс, дар вақти дарс дарс тия, омӯзошро омӯзора, баъд чизошро дар хонаш тафтиш кунад, баъди дарс тафтиш кунад. Чи дар вақти дарс тафтиш мекарда? Домашний заданиеша чӣ проверка карданда? Намедонам, ман дар бам нест, домашний задание мана чӣ тафтиш мекунам дар вақти дарс. Нигоҳ кунед, муаллим. Чор каса даъват мекунам, мепурсумша, тамом. Мисол, нигоҳ кунед, муаллим мисол 8 соат вақти дарсиш гузашт, вай хонаш мера, кори бори хони худашро мекунад. Туғри ме? Ҳатти фарзандои худаш. Бояд бояд хел бошад. Хел муаллимои моро медонем, ки дар хона кор мекунанд. Не ки бояд умуман кор накунанд 8 соат, 8 соат бояд дар мактаб кор кунанд, дигар вай вақти холигия бояд ба хонаш бахшад. Ина мисол мактаби мо да ҳаминҷа талаба меяд мактаб, телефонша месупора дасти амо чи классный руководитель, вай мегирад, дар сейф маҳкам мекунад. Баъде ки ай дарс буромадан, дарсошон тамом шуд, дастошон ҳар як кадомашон метиҳанд, меран ҳама ба хонаи худ. Ани хеле дар инҷа ҳам ҳаст, вақти дарс мумкин нест телефон. Да перемена мумкин нест шуна. Мумкин нест. Мумкин нест. Агар смарт часы дошта бошӣ, соати смарт, вайду мумкин ай. Даст боша смарт. Соатҳои чи ҳаст ку смарт. Хай мешавад доска бошад, доскача бошад, ҳар кас ки дароя ҳамун синф дарояд, синф да фақат бошад. Ҳамун синф да дарояд, монад телефонаша вақти баромада бо гирад равад. Не, вай минута перемена да ман мехоҳам қати падару модарам гап занам. Мумкин нест? Дар уҷа дар ҳар як этаж телефони бепула, метавонӣ ба ҳамун телефон занг занӣ. Мактаби мода телефони бепул, телефона мегирӣ, занг мезанӣ, ягон гап хабар. Ин беҳтара, ин беҳтара нисбат ба оне ки умуман овардан мумкин нест. Метавонӣ занг занӣ, ҳамун телефон чӣ кунӣ, ё мисол ягон гапу хабар шуд, ҳамун классный руководитель худ занг мезана, ё ихе мумкин нест то дарс тамом шудана. Баъди дарс мети, агар смарт часы дошта бошӣ, мумкин ай, барое ки вай қати бисёр интернет дуромада наметавонӣ. Мисол, чи ҳаст ҳамкоре ки интернет медуроянд, чизош ҳаст, ватсап дор, чизош дора, не ки бисёр чизое ки тикток, виток дуромада наметавонӣ. Вай бисёр дами тикток шиштагианд кӯдако. Нехай, Россия камтар беҳтара. Инҷада Фирӯза бинед савол додааст, савола бировардум паматон хоне: ака, агар ҷавон зан гирад ва занаш бокира набошад, қонун чӣ мегӯяд дар ин бобат? Бисёр шуда ин ҳолатҳо дар Тоҷикистон. Ин ягона ҷавобе ҳаст ки ба фикрам ҳама кӯтоҳ ма метиҳам. Ҳами таҷма мара мегӯяд ки ту бисёри баъд дароз мекунӣ ҷавобора. Ҷавоб ҳамине, Фирӯз, ки қонун ҳичи намегӯяд дар ин ҳолат. Дар бораи ин қонун тамоман ягон чиз гуфтагӣ ҳам нестай, ҳечкарам ҷавобгарам намешавад. Даҷа ягон на ҷарима дора бокира будан ё набудан, на ягон амали ҷиноятия. Бародар Ҷамшед, як бор дар бораи ҳамин оила ва оиладорӣ як программа кунем. Оила ва оиладорӣ аз ҷиҳати психологӣ ман фақат ҳамин ҳуқуқиша медорам. Хай, агар Маҷид, марҳамат, агар Маҷид ба гардан гирад, дукаса мекунем, психологай Маҷидам. Барое ки бисёр рози ҳамин хоҳарон чанд ҳамин комментарий шумо хонду, мисол, фарзанд дорам, падар, мисол, шавҳарам ёрдам намекунад, вай чӣ намекунад, бисёр ҳами. Ҳамин, Александр, дар ҳамин канали ютубии мо «Ҳуқуқи ман», ба ғайри ҳамин прямой эфиро, бо чандта барномаҳое ки ман запись кардагӣ ҳастам, нависагӣ ҳастам, уҳдадории молу мулки падару модар, зану шавҳар, мисол, дар бораи агар таҳқиқтон кунам дар интернет чӣ кор кардан дар кор, тафсири якчанд моддаҳои кодекси ҷиноятӣ, ҳамунҷо ман гуфтагӣ ҳастам қисман. Агар кам кам тамошо кунанд, гӯш кунанд, хуб мешавад. Неки не, агар ман бинам ҳоз зиёдтар шавад, ҳатман боз як барнома мекунем. Айни ҳол аку пагоҳ насиб бошад, зинда бошем, ният кардем вай кунем, дар бораи мерос гап занем, чунки имрӯзам ин савол шуд меросда, бо чанда дига мода пештарам омада буд. Ман диққат кардам ки ҳамин мерос бисёр интересный тар буда барои мардум. Ҳозираш дар насиб бошад, пагоҳ дар бораи мерос як гап мезанем: чӣ хел гирифта мешавад мерос, кай гирифта мешавад, ки якум бояд гирад, ки дуюм гирад, чӣ кор кардан дар кор вақте ки мероса одами шоиста мегирад, ҳоказаву ҳоказо. Не, барое ки бисёр рози дар ҳамин хумон хонавайронӣ бисёр шудагиайда. Аввал, мисол, Тоҷикистон нехе хонавайронӣ набуд, рози бисёр шудагиай. Ман барои аввал мехостам ки як камтар Не, дар бораи ҳуқуқ ва ҳуқуқҳои зану шавҳар ҳатман гап мезанем, бисёртар дар бораи ҳамин кодекси оила гап мезанем ва дар бораи ҳамин телефону. Ма ба Саида 100% ризоем: доштани телефон зарар надорад, истифода барад, не ки баъд ай дарс истифода барад. Туғри, шумо охи кортона ҳамин хел кунед, муаллимои азиз, ки дарсотон шавқовар бошад, аз зиқира мардум нашинану телефон бозӣ кунанд. Баъд ба фикрам ҳамун муаллимо мегаштагиста коридор дар ҳамун дарони синфдако. Ё ки тумбучка кунан, ҳамин даромади телефонотона мемоне, ҷойҳои алоҳида алоҳида телефонотона мемоне. Агар бинед, ки ино тарбияшаванда нестанд, иноро намешава омӯзонда, ки телефонотона кушед, вақти дарс истифода набаред. Агар бинед, ки ихе намешава, телефоношона хай мегиред, дар як чизак ба полкача ба мемонем, баъди дарс гирифта равам. Манъ кардан қатъӣ намешавад. Манъ кардани ягон чиз қатъи ягон кор пеш намеравад. Манъ кардани ки масҷид наравем, манъ кардане ки чала дар дасти духтар набошад. Ман ҳамҷа ҳайрон. Чала, агар як чала дар дасти духтар бошад, чӣ мешида бошад? Тарбияш вайрон мешавад, роҳ мебурояд, кашидагӣ мебурояд. Ва чӣ охи, чӣ зарар доштааст як чала дар дасти чапаш, мисол, фақат ду гӯшвор? Бародар Ҷамшед, ҳамин вақти Союздам чала тиллоӣ, мисол, цепочкаи тиллоӣ мумкин набуд. Сабаб? Сабабшо намедонам, ки мумкин набуд. Мисол, дар дасти ё худ писар, худ духтар мумкин набуданд. Агар шумо хонда бошем вақти Союзда, мумкин набуд. Хонда будам, ман Союз хондагиам, 74 таваллуди ман. Сабабуш ёров инае, ки аму цепочкаи тиллою ам чизҳои қиматбаҳо ам вақте ки мактаб мебаранд, бо мактабда ҳаст талабаҳое, ки рождённый ва ё дуздак калон мешаванд ва ё ҳамунҷа баъд уже сар мекунанд коршона. Хавфҳои бисёр дорад. Масалан, чалаи тилло вай кӯдакае, масалан, фиребиш мекунанд, медузанд ай вай ё як меғалтона, гум мешавад, дигар чанд рӯз маҷлис дар бораи ҳавай, яъне як ташвиши зиёдтӣ меорад. Бародар Ҷамшед, шумо агар вақти Союзда хонда бошен, ман вақти Союзда хондагиам, даже сурмаву сафедӣ духтарода мумкин набуд, агар ёдатон набошад. Барое ки мо мехондем, мо шашта писар будем, 14та духтар. Сафедӣ намешавад? Муаллимамон мезад шуно, ба ҳурмати Худо мегӯ, мезад шуно, ки чӯ рав, рута шу, ба биё дарс. Охи, ҳеҷ ка намега сабаб. Сабаб ба ягон кас намега, не ки манъ мекунанд. Сабаб бояд боша, ку ҳар як манъ кунӣ. Ин ранги ҳамун атавизм ҳисоб мекунанд дар илм. Атавизм яъне ки он чизе, ки умуман лозим нест, не ки ҳаст. Барои чӣ, ҳеҷ ка намедонад барои чӣ. Буд ку, бобоҳои мо буд ку, бобои Сталин ҳамин хел гуфта буд ку, бобои Хрушов ҳамин хел гуфт ку, қати Брежнев. Хай, бобои Раҳмонов ҳам ҳамин хел мегӯяд, лекин чӣ асос намедонем. Биёй, тағйир наметиҳем ягон чи, ҳамин чизе ҳаст, ҳамин хел рафтан гирад. То ҳаминам рафта буд, ягон мушкилӣ набуд гуфта. Ана ку, гӯш кунем да, бародар Ҷамшед, ҳамин проституция ай ҳамун сурмаву сафедӣ сар мешавад. Не, охи. Чӣ хел не, охи? Шумо хеле фикр мекунед. Сар намешавад. Ина, бародар, ина шумо агар хонда бошед, мисол, вақти Союзда хонда бошед, агар як духтар сурмаву сафедӣ мекард, бачаҳо ҳамаш айдими ҳавай медавиданд ё не? Медавидане ва ё диққат мекардан ба зебогие, ки Худованд офарида. Диққат. Баъди ҳавай духтар чӣ мешуд? Ҳичи намешуд. Значит, айби бачаҳои медавидагия. Проститутсияро бачаҳо шурӯъ мекунанд якум. Чӣ хел намешуд, охи? Мешуд, ҳамаш тинг мешуд, мегузашт. Дар ҷои шумо мумкин, лекин дар ҷои мо набуде, хеле мо намедонем. Иҷа мешуд. Касе ки заниматься мекунад, вай худаш интихоб мекунад ҳамин касба, вай ягон кас маҷбур наметавона карда, ки ҳамин кора кун. Значит, дар ҳамун вуҷуди ҳамин духтар буда намешавад. Сабаб ҳамун гопношка дар лабаш бишакаву яке психологаш дигар шава, ки оҳ, бигӯяд, ки биё, ман равам танфурӯшӣ. Ту бибин, Ҷамшед, сурхи сафеда дар Аврупо дар талабаҳо чӣ хелай, духтарошда қонуншон чӣ мегӯяд? Қонуншон мегӯяд, ки намедонам, қонунҳои нур нахондам. Қонунҳои ино озодтара нисбат ба қонунҳои мо. Сурхиву сафедаву краскаву мӯи сарошон зарду кабуту алараш бурасан кардагиан ку, як кала ҳафта ранг дорад. Гаштанина гаштан ягон Бо мамлакатҳои дар ҷаҳон тараққиёфта. Проститутсияшон бо медонӣ ки умуман дигар давлата бисёр бисёр. Дӯстон, шумо як чиза фаромӯш кардед, подписаться книро фаромӯш кардестед. Мо подписаться кардаги. Ирӯз ками бад айда ба фикри тамошобинамон, барои ҳамин. Ин подписаться-ра ҳар рӯз бояд бикунӣ ё ки як бор? Не, наку, агар дига зер кунӣ ку, отписаться меши. Як бор карди, баса. Ту да одамои накардагӣ гуфтастӣ, не? Накардагӣ гуфтастам, ба фикрам ҳама иҷа мафия худ монем кардагӣ. Мо ҳамаша пешакӣ кардаги, пешакиам лайк мондаги, моли набромадагӣ буд. Набромада зур. Хай, хай, дӯсто, соат 7 чид, мо дар ним соат пас рӯзакушоӣ мешавад. Мо иҷозати шумо, ман мебуром. Саволо бошад, номери телефонро навистагием дар поён. Савол дошта бошед, саволро нависед. Пагоҳ насиб бошад, ҳамин вақтҳо ё ки ним соат баъдтар ва дар бораи мерос мехоҳем ҳамсӯҳбат шавем қадитон. Хуш омадед, дӯстони азиз, то боздид. Худованд нигаҳбон. Саломат. Худованд нигаҳбон. Хуш омадед.